Салом алейкум хонумон ва ҷанобон, мо қарор дорем дар маросими чоруми ҷоизасупории Ҳамсадо Music Awards. Welcome. бо чунин шукӯҳ шаомад чорабинии Ҳамсадо Music Awards шурӯъ мегардад. Ман Фирдавси Каримзод ва ман ҳамаи меҳмононро дар пресс-мол мунтазир мешавам. Боро пайгир бошед. Салом алайкум. Салом алейкум, салом алейкум. Хуш омадед. Рамат калон, рамат калон. Саломат бошед. Ман бо бинандагон, пайгирандагон шинос кардан мехостам. Дар назди мо қарор дорад акай Нодиршо, намоянда аз Питаменбонк. Хуш омадед. Рамат калон. Рамат калон барои таклиф кардан ва ин чорабини бениҳоят огромного масштаба, очень большое мероприятие. Рамат калон бор дигар. Сипос. Саломат бошед. Ман чӣ пурсидам мехостам? Ҳиссиёти шумо аз чорабини имрӯза чӣ ҳиссиёт доред айни замон ва интизориёи шумо аз чорабини имрӯза чӣ гуна аст? Баъди рӯзи кори мушкил мы уверены, что здесь отлично отдохнем, потому что, как всегда, радио Хамсадо, мы не сомневаемся в масштабе этой организации, то, что она пройдет на высшем уровне. Ожидаем максимально хорошее качество организации и, конечно же, приятно отдохнуть. Саломат бошед. Як соли дигар. Аввал пул пайдо гаштааст ё ин ки бонк? Акнун шумо мутахассис ҳастед, шумо ба фикри ман бояд посухи дурустро ба мо бигӯед. Ба фикрам аввал одам пайдо шудааст, баъд уже пулу баъд бонк. Саломат бошед. Ба шумо тамошои бофароғат таманно дорем. Хуш омадед бори дигар ба чорабинии Ҳамсадо Music Awards. Марҳамат. Саломат бошед. медонед чӣ? Умуман мушкил аст кор кардан дар чунин фазо, вақте дар он ҷо чунин як дастурхони пурнозу неъматро интизор аст. Мушкил аст, хело мушкил аст. ҳамин тавр рафтем кор мекунем. дар ин вақту соат умуман бениҳоят мушкил аст дар назди ин як бисёр ҳам билборди зебо акс гирифтан мушкилтар мешавад. баъд аз якчанд дақиқа мушкили аз ин дида зиёдтар мешавад. ба ҳамин хотир он шахсоне ки мехостанд акс гиранд ба фикрам аллакай ба нақша гирифтанд, ҳоло дар ин ҷо қарор доранд. биёед ба онҳо монеа намешавем. дар назди мо қарор дорад яке аз шахсоне ки масъул аст ба зебогиҳа, Али Юнус. дар инстаграм ин шахсро ин тавр мешиносанд, вале номи ӯ бисёр номи оддӣ аст. Алишер, хуш омадед. саломат бошед. Табрик мекунам ба ин чорабинӣ хеле зебо. Насиб ки ин бего хеле зур мегзарад. Саломат бошед. Интизории шумо аз чорабини имрӯза чӣ гуна аст? Рости гап, ман ровӣ нестам, суханои хуб гуфта наметавонам. Интизорӣ ҳастам ки ҳофизои хуб мебароянд, шеърои беҳтаринро имрӯз гӯш мекунем. Саломат бошед. аз ин дида таманниёти беҳтарин ба фикрам намешавад. хуш омадед. марҳамат. хуш омадам. то он даме ки мо меҳмононро мунтазирем, ман мехостам шуморо бо дастурхони меҳмонон шинос кунам. омода ҳастед? ба фикрам аксарияти мухлисон инро мунтазир буданд. рафтем. ин ҷо хӯрокҳои осиёвӣ суши пайдо кардан мумкин аст. анъана хӯрокҳои анъанавӣ ҳасиб, бодирингро мо инҷо мебинем, помидори черри ва албатта меваҳо. ман меваҳоро он қадар ҳам дӯст намедорам, вале болаззатан онҳо. дар вақти бозии футбол бисёр ҷолиб аст. ва ҳамин тавр бармегардем ба кор. дар назди мо намояндаи телевизиони футбол Наврӯз Муқимиён қарор дорад. Салом алайкум. Хуш омадед. Салом алейкум. Ташаккури зиёд. Шояд ба он ҷо мегзарем.
рости Наврӯз Муқимиён инҷо танҳо нест. Дар назди ӯ Фаридун Сафарзода яке аз шогирдон, яке аз дастпарварони фаъоли ӯ низ қарор дорад. Шахсе ки ба фикрам дар ҳамаи ҷабҳаҳои васоити ахбори омма фаъолона ширкат меварзад. Наврӯз Муқимиён, ҳиссиёти шумо ва интизории шумо аз чорабинии имрӯза? خیلی من خیلی شدم که من در این چورابینی دعوت کردم. خیلی انتظاری را بعد از چورابینی میبینه که چی میشود. интизори мо қаблан омода мекунем, аммо Наврӯз Муқимиён каме фарқ мекунад аз дигарон. Интизори худро баъд аз чорабинӣ. Фаридун Сафарзода, хуш омадед ба чорабинӣ. ташаккури зиёд ака, саломат бошед. кадом сарояндагонро гӯш мекунед шумо? Ман дар телефони шумо, дар хусусан дар ҳамон займаи MP3 кадом сарояндагонро пайдо кардан мумкин аст? мо бисёр сароянда гӯш мекунем. Масалан Ҷонибек Муродовро ман бештар меписандам, Валиҷон Азизов, Зулайхо, ҳамашонро гӯш мекунем хариб. саломат бошед. Аммо намедонам тасодуф аст ё на, ҳамон сарояндагоне ки дар чорабинии имрӯза чаҳорумин ҷоизаи Ҳамсадо Music Awards ширкат мекунанд. хуш омадед. саломат бошед. ташаккури зиёд. чун ҳоло мо қарор дорем дар чорабинии Ҳамсадо Music Awards, мехостам аз меҳмонон як суолро пурсон шавам. кадом сурудро гӯш мекунанд? Умуман кадом сарояндаҳо дар плейлист ва дар телефони онҳо ҷой дорад? барои ман ростӣ ҷолиб аст. ман Ҷонибек Муродовро гӯш мекунам, гурӯҳи Шамсро меписандам. ба ман сарояндагон бениҳоят зиёд ҳастанд дар он ҷо. аммо бинандагони мо, шунавандагони мо киро гӯш мекунанд? инро муайян хоҳем кард. дӯстони азиз, Мубориз Усмонов дар назди мо қарор дорад. хуш омадед ба ҷоизаи мо. бисёр хурсанд ҳастем. дигар меҳмононро ҳам ба инҷо даъват мекунем. акаи Умед аз Тоҷи Кристалл, бифармоед. чаро на. салому алайкум. хуш омадед ба ҷоиза. ташаккури зиёд. Мубориз ва Умед. номи ман Фирдавс, радиои Ҳамсадо. аз ҳар дуи шумо мехостам пурсон шавам, кадом сарояндагонро шумо дӯст медоред? умуман кадом сарояндагонро гӯш мекунед дар телефонҳои шумо? ростӣ Мубориз Усмоновро низ ин суол дахл дорад. марҳамат. марҳамат. ташаккури зиёд. бисёр саволи ҷолиб. чуноне ки ҳамагон диданд, мо ҳамроҳи Мубориз омадем ва ин шоҳидӣ онро медиҳад ки ман худам шахсан сурудҳои Мубориз Усмоновро бисёр дӯст медорам, гӯш мекунам. саломат бошед. яъне аллакай бо Мубориз омадан, шумо аллакай посухи худро гуфтед. саломат бошед. хуш омадед ба чорабинии мо. боварӣ дорем ки бо ташриф овардани ин ду меҳмони гиромиқадри мо чорабинӣ дар сатҳи аъло мегузарад. Мубориз, ба шумо мегузорем. ман рости гап дар умум гӯем, ягона сарояндаe ки ман дӯст медорам, барои ман ҳама сурудҳош маъқул, ин сарояндаи рус Алексей Чумаков мебошад. Алексей Чумаков. бисёр. ҳатто рӯзҳои охир каме стайл мегӯянд, ба истилоҳи англисӣ каме монандӣ ҳам карда истодааст. ва як суоли дигар, ин каме аз мавзӯъ дуртар мешавад. агар боре ҳам дар як базм, дар як чорабинӣ ҳам функсияи ровӣ ва ҳам функсияи сарояндаро иҷро кардаед? бисёр. ман ҷиддӣ мепурсам. ман ҷиддӣ ҷавоб додастам. бале, ҳозир аксарият вақт ин туи аст ё ки дигар чорабинӣ аст, бисёри вақт мешавад ки ҳам суруд мехонам, ҳам барандагӣ мекунам, яъне ки ровии маҳфил ҳастам ва фикр мекунам ин як чизи нав шуд, барое ки сарояндае ки ҳам ровигӣ мекунад, ҳам суруд мехонад, ҳам дигар ин чиз набуд. барои мо як функсияи нав, инноватсия ё ки навоварӣ мешавад. навоварӣ. бале. саломат бошед. як чиз дигарро мақсад, яъне ин бисёр аҷиб аст. тасаввур кунед, акнун ба саҳна сарояндаи хушовоз Мубориз Усмоновро даъват мекунем ва худ ба саҳна мебароед. ташаккури зиёд. самимона хурсанд ҳастам. ман Мубориз Усмонов шуморо аз солҳои зиёд ёд дорам. муваффақият ва умуман пурсанд ҳастам, имрӯз кадом сурудро замзама мекунед? имрӯз суруд ба ном дорад I am so sorry. бисёр суруди хуб аст ки ин номаш англисӣ аст, вале дар умум 90% матн бо забони тоҷикӣ аст. муаллифи шеър Орзу Исоев, муаллифи мусиқӣ ман худам, оҳанги худам ва ин суруд бисёр аллакай клипе ки мо дар Ташкент ба навор гирифтем, аллакай мақбули ҳамагон аст. зиёда аз 5 миллион тамошобин дорад аллакай дар YouTube ва фикр мекунам ки ин суруд соҳиби ҷоизаам шояд ки шавад. имрӯз мебинем. шояд не, бешубҳа. як чиз дигарро муайян карда мехостам. шояд ин махфӣ бошад. ҳақ бар ҷониби шумост. ба кӣ бахшидаед ин сурудро? яъне мавриди биографияи шумо пайгирандагон қисман медонанд, қисман не. ба кӣ бахшида шудааст ин суруд? ман суруди I am so sorry. ин суруд рости гапро гӯям, мо дар
кемпинг виллеж будем. Ин болотар аз Искандаркул, наздики кӯи Саратов. Ва дар он ҷо чунин идея омад ва аки орзу як матна ба ман равон кардан. Ва мо амрӯ бо гитор будем нишастем ҳамин чиза сохтем дар дақиқа. Яъне ки ин матни орзуи Зоев аст. Яъне ки матне аст ки тайёр будалака ва мо онро гирифтем хондем. дӯстони азиз мутаассифона эксклюзив ба даст оварда натавонистем. боз кӯшиш мекунем. Оди худам гед ман хушбахт, ҳамаш дар зиндагии ман хуб. Барои ҳамин всё, что не делается, делается к лучшему. саломат бошед. 6 сол қабл бо Мубориз Усмонов селфи кардем. Инро такрор кардан лозим аст дар телефони шумо. Он муҳаббатам дар телефони ман буд. акнун анъана аст. саломат бошед. 6 маротиба қарздор кардед моро ба қавле. хушомад. ташаккури зиёд. дӯстони азиз, ман чӣ коре ки кардам муқобили шумо узр маъзарат мехоҳам. дар назди ман ду боксчи аст. ду гулдухтаре ки вобаста ба стереотип ва маълумотҳои хатошуда онҳо гӯё ки моро мезананд. На, бубинед чӣ гуна гулдухтарони зебо дар назди мо қарор доранд. Мижгона Самадова ва дорандаи медали бозиҳои олимпӣ Мавзуна Чориева. дӯстони азиз, дар назди мо Мавзуна Чориева қарор дорад. як қарсаки пурмав шавад. саломат бошед. акнун бештар ба фикри ман функсияҳои Мавзуна Чориева равона шудааст ба ҷалб таблиғоти ҳамаи намуди варзишҳо, на танҳо варзиши бокс. ба ҳамин хотир аз апаи Мавзуна иҷозат гирифта суҳбатро бо Миҷгона оғоз мекунем. саломат бошед. Миҷгона, хуш омадед. раҳмати калон барои даъвататон. саломат бошед. яку якбора ба ислои русӣ сместов карьер ба кор мегузарем. омодагӣ ба ҷоми ҷаҳон оид ба бокс ба соли 2024 чӣ гуна аст? омодагӣ хеле хуб аст ва мо айни ҳол барои рохати олимпиада омодагӣ дидестем ки ин моҳи сентябр аст ва мо ҳар як лаҳзаи гӯем ки худамонро беҳуда сарф намекунем, ба тамрин мекунем ва мо умедвор ҳастем ки рохати олимпиадаро ба даст мегирем. саломат бошед. бошад ки бо ҷоизаҳои баланд ба кишвар баргардед ва вобаста ба ин қайд кардан мехостам аз ҷониби худ ки Миҷгона воқеан дуруст мегӯяд. ман даъватномаро ба тамрингоҳ овардам. саломат бошед. Мавзуна, хуш омадед. саломат бошед. миннатдор барои даъвататон. саломат бошед. Мавзуна Чориева ба фикрам боксро ҳоло ҳам идома медиҳад. агар ин тавр намебуд ба фикрам мо даъватномаро сари вақт месупоридем. саломат бошед. Не, ман ҳозир танҳо барои рушди ҷавондухтарон ба варзиш сам гузоштесам. бисёртар бо варзишгаронам вай кор мекунам. аз варзиш дур ҳастам ва лекин дар варзиш ҳастам. саломат бошед. хуш омадед. ташаккур мегӯем. хуб вақтро гузаронед. сарояндагони писандидаи шумо маз дар ин ҷо қарор дорад. ташаккур. сипос барои омаданатон. дӯстони азиз, дар рӯзҳои охир аз блогерон дур шуда намешавад. ман шикоят намекунам. дар назди мо қарор дорад Зарнигор Ҳусайнова ё ин ки Зарка. хуш омадед. Здравствуйте, очень приятно. саломат бошед. взаимна. Зарнигор, қабл аз оне ки ман суҳбатро оғоз мекардам, ман як чизро қайд кардан мехостам. ҳамсари ман, оилаи ман воқеан ҳам Инстаграм ва ман фаъолияти блогерии шуморо меписандад. ташаккури зиёд. саломат бошед. дар бораи лоиҳаҳои нави худ каме маълумот медодед? лоиҳаи охирон топ 50 ва дар якҷоягӣ бо радиои бо дигар радиостансияҳо мегӯям. ин бисёр муҳим аст инҷо садо уман талаффуз накардани дигар радиостансияҳо ва дигар масъала. як суол шояд маротибаи зиёд пурсон шудан аз шумо. кай мо оши палави Зарнигор Ҳусайноваро мехӯрем? насиб кае ки ҳамон мардбача пайдо шава. боз ошро аз ҷайби худ ба фикрам ки мехӯрем. ман бо кӣ омадед ба чорабинӣ имрӯза? ирӯз бо дӯстонам ҳастам. якташ дар ин ҷо аст, дигароша интизор ҳастем. саломат бошед. хуш омадед. як чизи дигар, дар плейлисти шумо дар телефони шумо кадом мусиқиҳо садо медиҳанд? аз тоҷикон албатта Зулайхо, Сафар Муҳаммад. ду нафаре ки бас ҳама бисёр ба ман писанд ҳастанд. саломат бошед. ташаккур. хуш омадед. бори дигар мегӯем ба чорабини имрӯза. саломат бошед. суҳбатро идома медиҳем бо ҳамсуҳбати навбатии худ. салом алайкум. алайкум салом. хуш омадед ба барномаи мо. саломат бошед.
аввалан миннатдоригии худро мехоҳам баён кунам ба кормандони радиои ҳамсадо ки ин қадар консерти бошукӯҳ баҳри мо мардуми кишвари азизамон тоҷикистон баргузор карданд, хостанд ки рӯҳи тамоми мардумро болида кунанд. бисёр миннатдор ҳастам. худо кунад ки боз ҳам зудтар чунин консертҳои бошукӯҳро баҳри мову дигар бинандагон баргузор кунанд. саломат бошед. ман микрофонро ба филм мегузорам, меравам инҷо ҳаст шахси ҷойгузини ман ҳаст ба қавле. саломат бошед. як чизи дигар, чӣ тавре ки мо тоҷикон дӯст медорем, янгамулло бо шумо омаданд? Не, чунки камтар кори хона хати банд буданд, натавонистанд омада. фикр мекунам ки дар консертҳои оянда якҷо меоем. саломат бошед. мо бисёр хурсанд мешавем ки агар шумо дар якҷоягӣ меомадед. иншоалло дафъаи оянда якҷоя меоем. саломат бошед. ягона суоле ки ман мепурсам ба фикрам берун аз видео мешавад, ба ман суроғаи ҳамон сартарошхонаи шумо ё ки чӣ тавре ки ҳоло маъмул аст барбершопи шумо гирифтан лозим аст, тахфиф талаб намекунам. саломат бошед. суроға албатта ки баҳри шумо бинандагон ҳатман тахфиф эълон мекунем. ҳатман тахфиф ҳаст ва гуфтанӣ ҳастам ки суроғаи мо шаҳри душанбе кӯчаи фотеҳ ниёзӣ 51 дуюм ошиёна. инҷо боз маблағи иловагӣ барои таблиғот гирифтан лозим аст. хуш омадед бори дигар. саломат бошед. ошпазро даъват мекунем. ошпази моҳир, шахсе ки дар лоиҳае ки дар сатҳи давлатҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил СНГ ширкат кардааст дар назди мо. Шамсиддин, хуш омадед. марҳамат. лозим нест ки ман онро гирам. Шамсиддин, умуман рӯҳияи шумо чӣ гуна аст? Настроение? Настроение очень отличное. Спасибо, что пригласили. имрӯз чӣ гуна хӯрок омода кардед? Саҳари ширбиринҷ. ширбиринҷро ман ҳам дар хона омода мекунам, онро истеъмол мекунам. саломат бошед. ширбиринҷ ба фикрам ғайриоддӣ буд, дар болои он малина, олуча. ширбиринҷ бо писта? ин чӣ гуна наҳории гаронарзиш аст, ба қавле қимат аст. саломат бошед. ман мехоҳам меҳмон бошам. саломат бошед. ман суроғаро медонам, омадан лозим аст ва аз ҳама асосӣ мо пайхас бурдем ки шумо воқеан ҳам радиои ҳамсадоро гӯш мекунед. сурудояш ба шумо писанд аст ва маҳз ба ҳамин хотир мо ба яъне чун як ташаббусро пеша кардем ки он сарояндагони писандаи шумо дар як бино дар кохи суруш сурудҳои худро замзама мекунанд. хуш омадед. ташаккур. ба шумо раҳмат. чунин лаҳзаҳо воқеан ҳам мешавад. дар назди мо қарор дорад Зара чӣ гуфтаниҳо доред баъд аз суҳбат бо Шамсиддин? дар он ҳолате ки Зарнигор механдад, мо пешвоз мегирем меҳмонони навбатиро. Рафаэл Гулов ва Мино Баҳрилоева. хуш омадед. саломат бошед. Зарнигор, мо бо шумо суҳбатро ҳоло ба анҷом нарасондем. ровии чорабини имрӯза Ҷамила Назарова дар якҷоягӣ бо Рафаэл Гулов ва хуш омаданд. салом алайкум. хуш омадед. салом алайкум. Мино Баҳрилоева. Мино Баҳрилоева ҳоло бо мо вақт надорад ростӣ. салом алайкум. алайкум салом. саломат бошед. ман чӣ гуфтан мехостам ба Мино? ҳабиби, come to Tajikistan. хуш омадед. саломат бошед. Рафаэл. салом алайкум. баъзарат ҳаяҷон ҳатто Фирдавси Каримзод ситора ҳам дорад. Рафаэл, хуш омадед. ташаккур Фирдавҷон, саломат бошед. бисёр красавчик шудаед имрӯз мебинам. ташаккур зиёд. суоли ман ба Рафаэл акнун, чӣ гуна ҳаяҷон доред вақте як ровии радио ва телевизион ҷои шуморо дар чорабини ҳамсадо Music Awards гирифтааст? ҳиссиёт чӣ гуна аст? бовар кунед, ман шод ҳастам, чунки ман аллакай вақт надорам ки ин гуна масалан бекстейҷо сиёмка кунем. шумо вақт доред. шумо кор надоред. шумо ҳатто дар ҳамин ҷо ҳам суханҳои қабеҳ мегӯяд. дӯстони азиз, Рафаэл Гулов ва Мино Баҳрилоева дар чорабини имрӯза як қарсак баҳри меҳмонони мо. ташаккур. кадом сурудро замзама мекунед? суруд бо номи Каме Камак. Каме Камак. бале. гап сари ҷайби ман меравад. ман ҳам бигӯям кадом сурудро замзама мекунам.
рафаэл гуфт бори суруди камароби сафарумамадро замзама кард. Кофӣ буд ба фикрам. Дар бораи плейлистҳои шумо гап мезанем. Кадом суруд дар телефонҳои шумо пайдо кардан мумкин аст? Сурудҳо ва сарояндагонро. Ки якум? танҳо сурудҳои мино. Танҳо сурудҳои мино. Мино мехоҳад ки ҳамин гуна бошад, аммо мутаассифона ҳамин гуна. Рафаэл Гулов медонед киро гӯш мекунад? Овози худро дар Телеграм сабт мекунад ва баъдан худро гӯш мекунад. Не, ман ҳама сурудҳои Мино Баҳрулоева ҳастанд дар Телеграм, чунки Телеграм каналаш дар дасти ман аст. Саломат бошед, хуш омадед мегӯем. Мегзорем ба устоз Зикрулло Акимов. Салом алайкум. خیلی بچه جونی من Шукри Худо. Аз шумо пурсон шавем. بچه کلان شدی дар муддати 3 моҳ воқеан ҳам калонтар шудем. Устод, хуш омадед мегӯем. Ташаккур. Дар 4-умин ҷоизаи Ҳамсадо Music Awards ташриф овардед. Акаи Зикрулло. Акнун дар эфир мо акаи намегӯем. Ҳатто метавонем ки Зикрулло гӯем, чун ин кас ба мо иҷозат медиҳанд. Аввалин маротиба чӣ гуна бо лоиҳаи Ҳамсадо медиа ё худ Ҳамсадо шумо пайвастед? اون زمان راهبر شما کامل جان بچه خورد بودن. ما در رادیو تلویزیونی دولتی کار میکردیم. یکی سفینه ده، یکی در تلویزیونی کانال اول، کانال یک، شبکه اول. و قدم های نخستین خوشبختانه ما با هم با یک امید کلان آرزو میکردیم که رادیو شما رادیو نه تنها تاجیکستان بین‌المللی باشه و اینقدر تماشابین شنونده دارید. امروز ما میفخریم و از همکاری خویش مینداری خویش به شما میرسونیم. شما به قدر ما که میرسین ما احساس میکنیم و قدر هم میکنیم. قدر شما саломат бошед. مبارک شود. Ташаккур. Воқеан ҳам мо низ мефахрем ки дар лоиҳаҳои мо Зикрулло Акимов фаъолона ширкат меварзад. Ташаккури зиёд мегӯем барои иштирокатон. تشکر. مبارک شود. Хуш омадед. Бифармоед. Марҳамат. идома медиҳем суҳбати худро. меҳмонон бениҳоят зиёд ҳастанд. Марҳамат. Блогерон аз ин ҷо низ моро рондан мехоҳанд. Рафтем. сарояндаи эстрадаи тоҷик Ҷамшед Исмоилов аллакай ба ин ҷо омад, аммо бештар ман Ҷамшед Исмоиловро ба лоиҳаи, яъне бисёр лоиҳаи викторина ёки бозиҳои зеҳнии шток де когда мегуфтанд ба ой монанд аст. Салом алайкум. Пойтахти Бразилия. ва алайкум салом. Саломат бошед. Зинда бошед. Муборак шавад. Ташаккури зиёд. Акнун бо яъне либоси шумо чӣ гуна зебо аст ки ман намедонам. Шояд шумо имрӯз баранда бошед. Не. имрӯз рӯзи иди фарҳанг аст. саломат бошед. Саломат муборак бошад. Ташаккури зиёд. ҳамаи мухлисони радиои Ҳамсадоро табрик мегӯям ва орзу мекунам ки ҳамеша умри ин радио ҳам дароз бошад. саломат бошед. Яке аз сарояндагони имрӯза Зулайхо Мамадшоева аст ва шумо Зулайхо Мамадшоева гуфтам моро албатта гӯш мекунем ва шумо як коллаборатсия, як ҳамкорӣ хуб доштед бо Мадина Акназарова. Чунин як ҳамкориҳоро боз бо кадом сарояндагон аз шумо интизор шавем? бо Муборизҷон як нақша дорем. Мубориз Усмонов. мешиносем он касро? албатта рӯзҳои наздик шояд проекти мо барояд ва бо Мадина Акназарова Ҷонибек Муродовам низ қайд кунед. саломат бошед. уман дар вақти сабти клипҳо ҳунармандон, актёрон лозим ҳастанд, ба назар гиред. ба сад ҷони дил шумо беҳтарин арзанда ҳастед. марҳамат. вақти шуморо намегӯем. шояд шумо акс гирифтан мехостед. бори дигар хуш омадед. саломат бошед. ташаккур барои қадам ранҷа намуданатон. интизор мешавам меҳмонони дигарро. оҷоро бубинед. Михаил Ломоносов меояд. телефонҳои худро омода намоед. Михаил Ломоносов дар кохи суруш. Михаил Ломоносов дар кохи суруш. хуш омадед. марҳамат. якҷон супос. биёед суҳбатро дар он ҷо идома диҳед. бифармоед. инҷо да уҷода гӯшта мешавад. чӣ тавр? ба фикрам инҷо хубтар аст. интизор мешавем акнун. метавонем ба он ҷо гузарем. ягон мушкиле надорем. марҳамат.
михаил хуш омадед ба чорабинии имрӯзаи мо. Михаил, ин бори чандум аст ки шумо дар ҷоизаи ҳамсадо Music Awards ширкат мекунед? хоб салом алейкум ба кулли мардуми пошарафи тоҷикистон. ин бори дуюмин аст. якумин мо қад шумо ҳам суҳбат кардем. и дуюмин бо инҷа моро таклиф кардед. як ҷаҳон сипос. ҳамсадои мост. саломат бошед. Уман Михаил чунон як овози пурмавҷ дорад ки ба фикрам микрофон лозим нест. Михаил, метавонед як чанд суруд каме замзама кунед? мухлисон инҷо ҷамъ омадан, сараввал бидуни микрофон. Рафтем. қасакҳо дӯсто як қасак барои Михаил Ломоносов. ман қасак мезанам барои мухлисон. саломат бошед. Михаил, нақшаҳои нав чӣ нақшаҳо доред? худованди карим нақшаҳои мо бениҳоят бисёр аст барои кулли мардуми пошарафи тоҷикистон. бисёр сурудҳои наву тару тоза барои мухлисон овардем. худованди карим сарҷамъ бошанд, ҳамавақт дастгири якдигар бошанд ва доим хушбахттарин марди зани дунё бошанд. саломат бошед. як суоли дигар, албатта Омин шахсе ки гуфт дуруст гуфт. ба дигар масъала мегузарем. ҳамеша Михаил бисёр ба либосҳои худ буҷаи зиёд сарф мекунад. либосе ки имрӯз ба бар кардаед, агар махфӣ набошад, чӣ қадар арзиш дорад? саломат бошед. арзишашро насиб бошад дар танҳо ба ман мегӯед, ба мухлисони радиои ҳамсадо не? не, ман мехоҳам ки ҳамаи мухлисонам ҷамъ шаванд дар он ҷо гӯям. дар зал, консерт, дар айни сурудхонӣ. вақте ки баландгӯяк боз хубтар кор мекунад. бениҳоят. саломат бошед, хуш омадед. Михаил Ломоносов аст ва баъд аз якчанд дақиқа интизор мешавем ва шояд ки замзама кардани худи Михаил Ломоносовро гӯш бекунем. бори дигар хуш омадед. саломат бошед. ташаккур. метавонед ба ин тараф, метавонед ба он тараф. интихоб дар дасти шумост. ба тараф дасти рост. саломат бошед. аз нигоҳи ман рост онҷост. марҳамат. чоршанбе Аловатовро аллакай мо дар ин ҷо мебинем. то он даме ки онҳо бо Ҷамшед Исмоилов акс мегиранд, ман мехостам ба пайгирандагони радиои ҳамсадо дар Инстаграм бигӯям чӣ гуна мо зебо суруд замзама кардем. моро метавонед дар Инстаграми радиои ҳамсадо бори дигар бубинед. бедакнун монеа нашавем ба аксгирии онҳо. чоршанберо фаҳмидан мумкин аст ҳар рӯз Ҷамшед Исмоиловро намебинӣ. чоршанбе Аловатов билохира навбати мо ҳам расид. чоршанбе чӣ пурсидан мехостам? хуш омадед бори дигар. раҳмат, ташаккур. зинда бошед. саломат бошед. коллабораtsияи гузаштаи моро дар хотир доред? дорам. саломат бошед. ман бисёр ҳаловат бурдам воқеан. чоршанбе имрӯз кадом сурудро замзама мекунед? имрӯз суруди нави худамро то само. аллакай нав нест, аллакай баромад, аллакай бисёриҳо медонанд. то само аввалин бор дар ҷоизаспорӣ ҳамсадо овоз медиҳад. бубинед, инро мо намегӯем. мо ин суханро қаблан коркард кардем я дар якҷоя гуфтугӯ кардем. не ба фикрам чоршанбе шумо бояд немегуфтед. саломат бошед. ташаккур. ҳоло чӣ гуна ҳиссиёт аст? чунин андешаи зиёд мекунед? не, чунки ин аллакай аввалин бор нест ки мисол ҳаяҷоновар бошад. чӣ мо аллакай омӯх шудагем ва ҳиссиёт чӣ аст ки мухлисон бисёр буданд, суратҳоро гирифтанд ва автограф додам. хеле очень приятно. спасибо. саломат бошед. ин ақидаи ман буд. ман чунин мегӯям, вале воқеан мухлисон ба ин ҷо омадан ташаккур мегӯям ба шумо. интизор ҳастем бори дигар ба таври зинда суруди шумо гӯш кунем. хуш омадед. саломат бошед. марҳамат. акнун медонед бо ки суҳбат мекунем? бо трио ва Фарух Ҳасанов, Сунат ва Хусрав даъват мекунем. рости Сунатро ман нашинохтам. чаро Сунат бидуни скрипка омад? салом алайкум, хуш омадед. дар дохили бино бошад.
акнун ман мефаҳмам шумо чаро хусравро бо худ нагирифтед. Дар инҷо Фирдавси Каримзод ба танҳоӣ омадед ба инҷо. салом алейкум шунавандагон тамошобинони муҳтарам, раҳмат ки хушу пешвоз гирифтен. мо бисёр миннатдорем, ташаккури зиёд. Саломат шуд. Ман намедонам чаро Фарух Ҳасанов дар асл бабушкаи маро такрор кард ба фикрам. Хусрав, хуш омадед. Ташаккури зиёд. Саломат бошед. Кадом сурудро замзама мекунед? аз шахсе ки бо гитара истифода мекунед, яъне гитара менавозад, кадом сурудро замзама мекунем? Кадом сурудро замзама мекунед? Пурсидан мехостам. Беҳтарш биёнай Хусравҷон пурсен. Хусрав атоед тя камтар. Ба ҳар нав. Хусрав. Суруди утрам. Суруди утрам. Ман бисёр ин сурудро дӯст медорам. Клипашро ҳам тамошо мекардам. Фарух, ман воқеан бештар Фарухро андешта кардам, чаро пойҳои худро дар он ҷо гузошт. Меафтид. Чақадар бисёр сарзаниш кардам. Салом шед. Фарух ба шумо аз олмон футболка перронҳои Бавария, Дортмунд ё ки Вердер чизе овард? Не. Ба шумо овард? Хусрав зирак. 100% чи овард? Сунат ба шумо чи овард? Не, барои ман пулша дода будам охир. Фарух Ҳасанов иҷо зирак. Акнун бас ташаккур мегӯем шуморо ва марҳамат гузаред. ҳоло бошад баъд аз оне ки мо гусел мекунем меҳмонони худро ба инҷо даъват мекунем ҳунармандон, шахсоне ки рақси зебо мекунанд, яке аз беҳтарин гурӯҳҳои рақсии кишвар, Lords of Dance. Салом алайкум Lords of Dance. Биёед ба монанди хор мекунем. Омода ҳастед? Хор. Салом Lords of Dance. Салом. Як нафар шумо бояд салом гӯед. Дубли дуввум. Салом Lords of Dance. Салом. Ана ин дигар гап. Як суол. Бад галуми дар куҷост? Духтараке ки бо шумо рақс мекард, бисёр ҳаракатҳои зебо нишон медод. Биёед шинос шавем сараввал бо онҳо, баъдан ба суолҳо мегузарем. Номи шумо? Сем. Сем. Фирдавс? Ирода. Барои чи Сем не? Барои он ки Ирода. Шумо Ирода? Бале. Ҳамон лоиҳае ки фаъолият мекунад Ирода ном дорад, вай лоиҳа не? Ташаккур. Сем Ирода. Соха. Сох? Сох? Соха. Соха? Футболбози писандидаи шумо Соха ном дорад? Нет. Соха. дар шиноснома дар паспорт Соха навишта шудааст? Не, Соҳиб. Соҳиб. Соҳиб Соха. Фирдавс фира мешавад ба фикрам. Соха, саломат бошед. Номи шумо? Сафияло. Сафияло. Контрастро бибинед. Соха, Сафияло. Хуш омадед. Номи ман Фирдавс Баҳарнав. Гулдухтари зебо? Дилноза. Диля. Дилноза ё ин ки Диля? Соха ки шуд Дилноза намешавад, Диля мешавад. Мазарат. Номи шумо? Билол. Шумо чанд сола ҳастед? 12 сола. Ӯ 12 соласт? Ӯ бояд ба мактаб равад. Шумо чаро ба рақс овардед ӯро? Дар мактаб чӣ тавр мехонед? 4-5 нормально. 4-5. Агар рақс намекардед, шояд 5 мегирифтед. Саломат бошед. Муваффақият ба шумо. Рақси беҳтарин, ҳаракатҳои беҳтаринро мо аз шумо интизорем. Саломат бошед. Хуш омадед. Ташаккур. Як бори дигар. Салом алайкум. Салом алейкум, салом алейкум. Шом бахайр. Шом бахайр. Аллакай шом шудааст. Мо дар дохили ин бино ва барқро мебинем, ҳатто эҳсосам накардем ки шом шудааст. Чунки медонед чи вақте ки одам ба эҳсосот дода мешавад, ин гуна рӯзи зебо аст, чӣ хел гузаштани вақтро намефаҳмед. Саломат бошед. Латифаи кӯтоҳтарин аз ҷониби яке аз беҳтарин стендаперҳои тоҷик. Марҳамат. Латифаи кӯтоҳтарин рӯзе як чӣ мегӯяд, мард аз дигараш мепурсад, мегӯяд ки ман писарамро ба зали бокс додам. Дуюмаш мегӯяд ки ман писарамро ба зали гӯштин додам. Шумо писаратонро ба куҷо доред? Гӯяд, мегӯяд ки ман писарамро худам мезанам. Саломат бошед. Яку якбора намояндагони мо, намояндагони мо не, балки дӯстони мо, баъд аз оне ки дӯстони худро мебинед каме ба ҳаяҷон медоред, намояндагони радиои нав ва лоиҳаи Шашмақом FM. Марҳамат. Биёед. Ташаккур мегӯем. Ҳабиб моро тарк кард, ман намедонам барои чӣ. Салом алайкум. Хуш омадед. Спасибо большое, поздравляем, Фирдавс. Ты молодец. Во-первых, не потей, не нервничай. Будь счастлив, это ваше награждение. Ин ҳамон равоншинос аст аз ҳамон видеое ки дар Инстаграм дидем.
все мероприятие, которое вы организовали, оно действительно крутое. Вы большие молодцы, Хамсадо. Мы действительно, как коллеги, безумно рады за вас и хотим поблагодарить еще раз за то, что нас пригласили. Вот что означает здоровая конкуренция. саломат бошед дӯсти ман дар он ҷо ва қандил ба монанди бодигард ба ислои англисӣ ё ин ки ҳамон муҳофизи пурқувват дар ин ҷо ҳастанд воқеан ҳам ман як чизро гуфтан мехостам дар ҷое ки гул ҳаст хор ҳам бояд бошад ба фикрам баъд аз чорабини Hamsado Music Awards ман ба қараболо меравам аммо ба ҳар нав муҳим чорабинӣ хуб гузарад баъд аз чорабинӣ чӣ гуна мешавад симои ман муҳим нест хуш омадед бо Фарида аввал суҳбат кунем ин видеоро дар хонаи мо ҳам тамошо мекунанд вале ман намедонам чаро ҳамеша ба назди духтарон меравад хуш омадед надорим мумкин барои мо ман оила надорам дӯстони азиз чаларо мебинед дар он ин тавр нагӯяд сараввал ман дар як шабакаи телевизионӣ кор мекунам ки ягона марде ки чала ба бар мекунад ман ҳастам танҳо ҳамин қадар харсак саломат бошед саломатии шумо чӣ гуна аст Фарида росте чун мо дар шабакаҳои иҷтимоии шуморо пайгир будем каме пайхас бурдем ки ба духтур зиёдтар муроҷиат мекардед ба духтур ҳама муроҷиат мекунанд ин ягон чизи муҳим набуд танҳо барои боз ҳам зеботар шудану солим шудан саломат бошед аз баҳор аз организми мо талаб мекунад саломат бошед не шахсон ба назди равоншинос мераванд равоншинос ҳам духтур аст аммо шумо ба назди дигар духтурҳо меравед ман фикр мекунам ки чем пеши хубон рафтан пеши духтур рафтан состар хубон мизоҷон камтар шуда истодан хандил хуш омадед овози радиои нав дар назди мо дӯстон саломат бошед салому алейкум сараввал ба кулли мухлисони радиои Hamsado аз номи радиои нав тамоми ҳамкорон бародаронро албатта табрик мекунем ва баъдан хеле ки пешгӯӣ карданд ба гуфтаи равоншиносон ва ба гуфтаи намояндаи радиои нав ҳозир дигаронро дар ниёз ба беморхона доранд ва ба беморхона муроҷиат мекунанд ҳамин хел аст лекин фирдавсро бошад мо маҷбурӣ ба беморхона равон мекунем баъди имрӯз фирдавс воқеан шумо арзанда ҳастед ва бигзор ки ин камтарин рӯзи радиои Hamsado бошад муборак бошад саломат бошед сарбаланд бошед ташаккури зиёд биёед шахсе ки аз беруни аз саҳна ҳамеша дур аст бо ӯ ҳам суҳбат шавем намояндае ки бисёртар ба овоз сару кор дорад авоз шинос кунед худро Бежан Раҳмонӣ Бежан Раҳмонӣ дар назди мост Бежан чанд сол мешавад ки дар радио кор ва фаъолият мекунед 4 сол 4 сол бигзор 40 сол фаъолият кунед раҳмат саломат бошед пешвоз мегирем бори дигар намояндагони радиоро хуш омадед ташаккур марҳамат дӯстони азиз ҳоло суҳбатро бо коргардон шахсе ки дар солҳои охир амоман лоиҳаҳои зиёд сабт кардааст Набиҷон Пирматов ва Абдухалил Буриев суҳбат мекунем бо ду нафар рафтем акай Набиҷон хуш омадед Абдухалил хуш омадед марҳамат ба қолини сурх мефармоед ба орзуи худ расидам бори аввал ба коргардон ман амр мекунам саломат бошед ташаккур ҳама каса хуш омадед мо ба чорабини Набиҷон Пирматов баъд аз оне ки дар ҳар як гӯшаву канори Душанбе филми худро сабт кардааст тасаввур мекунад ки ҳама ҷо аз они уст мо аҳли санъат вақте ки мебинем ҳамаро хиёл мекунем ки маъракаи худамон аст саломат бошед дар назди шумо ба фикрам қаҳрамони Сноуден қарор дорад бидуни айнак ман нашинохтам ростӣ ҳунарманд ҳастанд ҳам наворбардор оператор наворбардор камерачӣ бисёр аҷиб Абдухалил хуш омадед ташаккури зиёд ака мо бисёр хурсанд ҳастем ки дар ҷоизаи чаҳорумин ҷоизаи Hamsado Music Awards ширкат кардед як суолро ман пурсам мехостам мумкин аст мале шумо яке аз наворбардорони асосии веб-сериали Ишқу Душанбе ҳастед чӣ гуна ҳамин тавр шумо ҳатто дар нақшҳо бозӣ мекардед ва дар он лаҳзаҳое ки шумо нақш мебастед ки функсияи наворбардорро иҷро мекард уҷа ҳастам бародарое ки сухан мекунем не намегӯянд мебиёнд ёрдам мекунанд хати мо агар ин тавр бошад пас чаро сифати видео бад нашуд ҳама чиз туғри мекунем настройка ҳама чиз худаш мекунад ҳамаро худаш мекунад ва наворбардоре ки наворбардорро ба навор мегирад фақат пое мекунад тамом нигоҳ кам меистад
дӯстони азиз, шахсоне ки коргардон шуда мехостанд аллакай ба қавли лайфхак як тавсияи муҳимро ба худ гирифтем. Саломат бошед, хуш омадед мегӯем. ташаккури зиёд. Лоиҳаи навро интизор ҳастем. Саломат бошед. Дӯстони азиз, меҳринигори Рустам меояд. Мунтазир мешавем ӯро. меҳринигори Рустам, дӯстони азиз. Салому алайкум. Ассалому алайкум. Хуш омадед. Хуш бошед. Дар назди мо ба фикрам намоянда аз ҳамон аҳромҳои Миср омадааст. Дуруст қайд кардед. Ман як чизи дигарро пурсидан мехостам. Шумо суруди Persian boy доред. Аниқташ Persian girl. Бале. Дуруст. Суруди Persian boy-ро кай сабт мекунед? Persian boy ягон Persian boy сабт кунад дига. Чунин аст. Меҳринигор як чизи дигарро пурсидан мехостам ва ман бисёртар дархост аст. шумо имрӯз уман наҳаросед, чун либоси бисёрам зебо ба бар кардан. Акайзиё бифармоед, марҳамат. Бубинед дӯстони азиз, чунин имкониятро ман ба шумо медиҳам. Меҳринигор, наҳаросед аз чорабини имрӯза, гарчанде ки бисёр либоси зебо ба бар. Шумо кай дидед ки меҳринигор ҳаросида бошад? Ман тӯли 20 сол аст ки дар саҳна ҳастам. Дигар роз ман биҳаросам. Саломат бошед. Вале ман ба ҳар лаҳза мегам, ба ҳар нав мегам, наҳаросед. Агар биафтед, мо шуморо ба қавле сейф мекунем. рости айни ҳол дар ами роҳрави сурх ман қариб ки биғалтам. Ба худо чашм расид боз. Ман набудам. Агар ман мебудам, чунин гулдухтари зеборо сейф мекардам. Саломат бошед. Кадом сурудро имрӯз замзама мекунем? Ин ҳуҷҷати компютериро дар назар надоштам. Кадом сурудро имрӯз замзама мекунед? имрӯз яке аз таронаҳои ҷадиди худамро бо номи Коби ман иҷро мекунам. Ногуфта намонад, ин тарона клипашро дар Миср мо сабт кардем ва имрӯз нахуст намоиши ин видеоклип дар чорабини шумо мешавад. Эксклюзив дар радиои Ҳамсадо. Бале. Ташаккур мегӯем. Ба шумо барори кор хуб омодагӣ бинед, чун эксклюзив доред. Марҳамат. Чӣ қадар масраф кардед барои либоси зебои имрӯзаи худ? خب اگر همش رو حساب کنیم با میکاپ زیاد میشود، لیکن میگویند که در مجموع در تلویزیون یا در نزد بیننده ها درباره پول و سنگ صحبت کردن خوبش نیست فکر میکنم و بیاید این مخفی بماند و این معین است که پیراهن گرانبها است. سلامت باشید. نرخش رو نمیگوییم. تشکر. و یک تیلا در اینجا هست؟ تیلا؟ تیلا در استفاده شده است در دوختن متاع شما. تیلا لباس شما. تیلا در خود شما است. راستی افسانه رستم مادری سرایندگان معروف هم در پس پرده هستند. چون این گفته میتونیم شخصی که با صحنه من در استاد تاجیک چنین سرایندگان با مانند مهرنیگار رستم و سفر محمد رستم رو تولید کردند. سلامت باشید. تشکر زیاد به مادر جانم. بله بسیار زحمت زیاد برای هنری ما کردن و تا به امروز ما را همه وقت دستگیری میکنند و بسیار مادر جانم را دوست می‌دارم. زنده باشند. تشکر. بار دیگر خوش آمدید میگم. بفرمایید به صحنه. سلامت باشید. اکنون میخواستم آموزگاران زبان انگلیسی را دعوت کنم. فقط سرایندگان را نه، با آموزگاران صحبت میکنیم. بهروز و سعدی بفرمایید به اینجا. سلام علیکم. علیکم السلام. لانچ خوردن بود یا لانچی запускать؟ شما چی معنی کردید؟ راستی وقتی در اینجا روی هستی، اونجا لانچی که بود با لانچ مبادل گشت. سلامت باشید. آقا ما نفهمیدیم شما چی در نظر داشتید؟ راستی من شخصی هستم که با این دو نفر میفخرم. به چی خاطر؟ ما به همان روزهای رسیدیم که آموزگاران زبان انگلیسی بلاگری موفق میشوند. این معنی آن را دارد که اودیتوریا استفاده برندگان الکای تام با قبل فکوسی خوب پیدا کردن. خوش آمدید. سلامت باشید. تشکر زیاد برای دعوت. کی آغاز میکند؟ شما سوال چیه؟ اینجا باز سوال پرسیدن لازم است. سوال باشد خیلی تمانیات کنیم. اگر سوال داشته باشید سوال. سلامت باشید. چگونه است احساسات از چهاربینی امروزی ما مراسم جایزه سپاری چهارمین همصدا میوزیک اوردز؟ مخلصان شما را دیدند در آنجا؟ بله مخلصان دیدند. با مثل سرایندگان پیشواز گرفتند. مخلصان ما را با مثل سرایندگان پیشواز گرفتند. و چگونه تاثیرات داره شما بهروز؟ راستی این گونه پیشوازگیری برای ما بار اول است. این گونه چهاربین یکم بار هستیم. بیاد خیلی یک حسیات خوب.
бениҳоят ҳиссиёти хуб. Ягон бор хеле ҳиссиёт надоштем. ташаккур. мо боварӣ дорем ки чорабинии имрӯза воқеан ҳам дар сатҳи баланд гузарад, баргузор гардад ва боз шуморо дар чорабиниҳои минбаъда мунтазир бошем. хуш омадед. Як таманиёт аз ҷониби яке аз шумо, чӣ тавр блогери муваффақ дар забономӯзӣ метавонанд бошанд мухлисон ва дӯстон ва пайгирандагони мо? як нафар блогери муваффақ шуда метавонанд дар ҳолате ки ана ҳамон мушкилие ки мардум дорад ҳамон мушкилиро ҳал кунанд, ҳал карда тавонанд агар чизе ки мардум мехоҳад ба онҳо диҳанд, дигар ҳеҷ чиз дар кор нест. саломат бошед. тавсияро гирифтем. хуш омадед. бори дигар мегӯем вақтро хуб гузаронед, хотирмонд гузаронед. саломат бошед. ба шумо ташаккур мегӯем. идома медиҳем. дӯстони азиз, биёед ба намояндагони кока-кола гузарем. шахсоне ки бисёр ҳам нӯшокии болаззат доранд ва шарики чорабинии имрӯзаи мо ҳамсадо Music Awards ҳастанд. хуш омадед. Ташаккур, спасибо большое. Не надо держать? метавонед гиред. Агар ягон суруди нав омода карда бошед, ягон мушкиле надорад. Ташаккур зиёд барои ҳамкорӣ. Умуман кока-кола чӣ нӯшокии нав пешниҳод мекунад? биёед аз эксклюзив оғоз кунем чорабинии ҳамсадо Music Awards-ро. Coca-Cola старается каждый раз удивлять своих любителей этого вкуса. Так что пока что мы ничего не можем комментировать этот вопрос, но будем удивлять. саломат бошед. матни аз худ кардаи худро аз забони русӣ дӯсти мо ба мо гуфт. ташаккур. ман дар як омор хонда будам ки кока-кола 1% нӯшокии оламро ташкил мекунад. бигзор 2% бошад он. ташаккури зиёд. воқеан ҳам таманиёти хуб кардам ман. ба шумо раҳмат мегӯем. биёед як акси хотиравӣ гирем. акси хотиравӣ дар видео. бисёр аҷиб. саломат бошед. хуш омадед бори дигар. ада акс гирифтан ҳам лозим аст. дар назди мо ровии Некрӯзи Баҳромзод ҳам қарор дорад. биёед як ду суол аз ӯ пурсон мешавад. Некрӯз, хуш омадед. ташаккури зиёд. шоми ҳаматон бахайр бошад ва ташаккур мегӯям ба ташкилкунандагони анамин чорабинӣ бошукӯ, яъне ҳамсадо Music Awards ки чорумин маросим баргузор карда истодааст барои ҳамаи мову шумо. ташаккур бар радиои ҳамсадо гуфтан мехостанд. Некрӯз, ба кадом лоиҳаҳо ҳоло машғул ҳастед? хуб, худи ҳозир ман бисёртар ба дигар корҳо машғул ҳастам, лекин дар саҳифаи Instagram, YouTube кам фаъол ҳастам ва иншоалло дар нақша бисёр нақшаҳо зиёд ҳастанд. лоиҳаҳои навро мунтазирем. саломат бошед. ташаккур. ба шумо раҳмат мегӯям. суҳбати имрӯзаи мо ҳоло идома дорад. интизор мешавем меҳмонони навбатиро. биёед бубинем дар онҷо чӣ гап аст. рафтем. чӣ тавре ки мебинед Ровӣ Раҷаҳмад дар онҷост ва мухлисони ҷо ҷамъ омаданд. чорабинӣ ҳам дар сатҳи баланд. бубинед дӯстон, ин нафарро бубинед. аллакай соядаст аз худи меҳриндигори Рустам гирифт. хурсанд ҳастед? бале. боз аз ки соядаст гирифтан мехостед? Сафар Муҳаммад. ба фикрам аз Сафар Муҳаммад бо ин гирифта намешавад, вале ба фикрам Сафар Муҳаммад ба шумо мегузорад. ташаккур. ба фикрам ба он ҷо рафтани мо он қадар ҳам босифат намешавад. Раҷ Аҳмад, Макс Қосимов ва сарояндаи дигар дар назди мо. таманиёти бисёр самимӣ як муддати дароз интизор шуда истоданд. барои нишонаи Рустам як қарсак. нишонаи Рустам аст дар инҷо. ин қадар зебо ҳастед, мисли гул, боз як гулдастаи дигар. ин барои ки аст мумкин набошад? туҳфа барои ки аст? ба диҷей Эмреҷан нигаред. ба фикрам воқеан ҳам чи як бренди шампуни Раҷ Аҳмад аст. албатта боз ки ва буд. гаронарзишро истифода мебарад. нишонаи Рустам ва биёед баргардем. ҷавони сипос Макс, воқеан гул барои гул аст. дӯстони азиз, баъд аз якчанд лаҳза нишонаи Рустам ба саҳна, аниқтараш ба назди мо меояд. нишона шуморо ба ин ҷо мехонем. хуш омадед. албатта саломат бошед. ташаккур. хуш омадед ба чорабинии мо ҳамсадо Music Awards. ташаккури зиёд шумо. сипос. нишона, ман як чизро пурсидан мехостам. ин чандумин ҷоизаи шумо, хусусан ҷоизаи шумо аз радиои ҳамсадо аст? ҳамсадо Music Awards.
хато накунам агар чорумин ба фикрам. 4 ҷоиза? Ё 3-4, бале. Беҳтарин нишонзани ҳамсадо Music Awards мешавад. 4 ҷоиза аз 4 ба фикрам 4 ҷоизае ки баргузор гашт, ҷоиза ба даст овардааст. Нишона Эрлинг Холланд ба фикрам чунин нишонаи баланд дорад дар футбол ва нишонаи Рустам дар ҳамсадо Music Awards. Пури зиёд мегӯям ба радиои ҳамсадо Music ки моро қадр мекунед. Сипос, мо воқеан ҳам ҳаловат мебарем аз сурудҳои шумо. Кадом сурудро имрӯз замзама мекунед? Бачаи балҷувонӣ. Бачаи балҷувонӣ. Уман медонед ман чизро гуфтан мехостам. Бо сурудҳои нишонаи Рустам ҳар яки мо метавонем фани ҷуғрофияро хуб омӯзем. Бачаи балҷувонӣ. Боз кадом дар бораи кадом бачаҳо суруд хондаед? Дигар нахондам. Фани ҷуғрофия танҳо оғоз мегардад. Ташаккури зиёд. Саломат бошед, хушомадед мегӯем. Раҷа Аҳмад, марҳамат, бифармоед. мухлисон ҷамъ омаданд ки бо нишонаи Рустам акс гиранд ва нишонаи Рустам ин имкониятро ба дӯстон ҳама ба назди нишонаи Рустам рафтан. Акнун мо метавонем аз онҳо суҳбат кунем. Саломат бошед. Ассалому алайкум, дуруд ба ҳамдиёрони гиромӣ, ба роҳбарият ва кулли дастандкорони ана ҳамин як тантанаи бузургу зебо, чорумин маросими ҷоизаспории ҳамсадо Music Awards ки хушоянд аст дар фазои зебои ободу осудаи меҳани мо чунин радиоҳо бунёд мешаванду тарғибгару ташвиқгару дастгири чунин ҳунармандони ҳам соҳиби истеъдод ва ҳам навро ҳастанд. Муборак бошад. Саломат бошед, ташаккур зиёд. Раҷа Аҳмад чунон бурро, рост, беғалат хонд. Ман сараввал тасаввур кардам ки ҳамон таҷҳизоти камера аст ки дар телевизион истифода мебаранд баъзе ровиён, хусусан ман. таҷрибаи корӣ дар телевизион мактаби бузург аст албатта. Воқеан ҳамин тавр аст. Ташаккури зиёд ки ташриф овардед. Ва ман мо шуморо дар радио интизор ҳастем. Хуб, даъвати хуб кунед, албатта мебиёем. То ин дам даъвати бад надоштаем мо. То ин дам ман чанд маротиба меҳмони радиои ҳамсадо будам. Замоне ки бо Зулайхо продюсераш будам кор мекардам, замоне ки худамро даъват карданд дар онҷо ва дар замони шумо бошад айни ҳол ягон пешниҳоди ҷиддӣ надидам. Лекин шӯхӣ албатта ҳазл аст. Даъват будан, аммо мо сафари корӣ доштем. Ҳатман баъд аз маросим аввалин шуда иншоалло ба барномаҳои шумо мебиям. Чун ҳамешагӣ барномаҳои шуморо тамошо мекунам. Хеле ҷолиб аст. аҳсан. Сипос. Баҳои баланд гирифтан аз шахси тахассусманд барои мо ин баҳои арзанда аст. Сипос. Хуш омадед бори дигар. Саломат бошед. Ташаккур. Арақҳои Фирдавса бинед. Ин арақи ҷабин аст. Ин арақи ҷабин аст. Ин аст масъулият. аҳсан. Ташаккур. Хуш омадед. Суро Аҳмадова, салом алайкум. Хуш омадед. Саломат бошед. Сипос. Марҳамат ба девори мо, девори ғайриоддии мо. Ман як чизро қайд мекардам. Ман солҳо ба Суро Аҳмадова бениҳоят зиёд ҳастанд. Сараввал, стайли шумо иваз шуд. Чаро? Чун ҳамин стайл ба ман писанд шуд. Ташаккур. Ман дар телевизион ва радио ман пинҳонӣ ба фикрам нест. Стайл ман тарзи либоспӯшии Суро Аҳмадова як тарз аст ва дар дигар чорабиниҳо дигар. имрӯз боз ман як муаммои дигар ба мо пайдо шуд ва як чизи дигар пурсидан мехостам. Имконпазир бошад агар, махфӣ набошад агар. Сару садоҳо мавриди ҳаёти шахсии Суро Аҳмадова маълумотҳои зиёд пайдо шуда истоданд. хоксор кӯтоҳ карда пурсон мешавем. Дили Суро Аҳмадова феълан ба касе тааллуқ дорад? Шояд. ман фикр мекунам ки дар ҳаёт нест нафаре ки дилаш мол ягон нафар набошад. Шояд дили ман ҳам соҳиби худро дошта бошад. Шояд дошта бошад. Ин чӣ гуна ки духтарон ба писарон мегӯянд мо танҳо дӯст ҳастем. Не, шумо ба дигарон намегӯед? бале дӯстон ҳастанду, аммо бо соҳибе ки дилро месупорӣ. Он шахсоне ки шумо ба онҳо гуфтед ки дӯст ҳастед, онҳо умеди зиёдтар доранд ба фикрам. Саломат бошед. Ташаккур. Кадом сурудро имрӯз замзама мекунед? суруди ҳабиби. беҳтарин. Ба забони арабӣ аст, тоҷикӣ? ҳам арабӣ, ҳам тоҷикӣ. Дузабона. пешвоз мегирем бори дигар. Суро Аҳмадоваи дузабонаро хуш омадед бори дигар. Марҳамат. Саломат бошед, зинда бошед. Ташаккури зиёд. Бачаҳо, имрӯзаи мо ҳамсадо Music Awards сурудҳои шуморо мухлисон, шунавандагони радио бисёр дӯст медоранд, гӯш мекунанд, фармоиш медиҳанд. Боз албатта як таманиёт баҳри мухлисони худ.
ташаккур ба ҳама он нафароне ки дар ин консерти бо шукӯҳ иштирок доштанд ва ман фақат гуфтанӣ ҳастам ки ҳамсадои ҳамсадо бошанд. Зинда бошен. сипос бори дигар хуш омадед. Сора Аҳмад ва мухлисон ҳоло ба фикрам маро ба чанд қисм ҷудо мекунанд. Бубинед чӣ гуна саҳна аст. Агар ба фикрам дертар медидем шояд ки Сора Аҳмад ва дар якҷоягӣ бо мухлисон омадааст. Дар миёни мухлисонро пайдо кардан бисёр мушкил аст. Зулайхо Мамадшоева, Зулайхо. Салом алайкум. Дӯстони азиз, дар назди мо қарор дорад Бахтовари Ҷамшед ва сарояндаи маҳбуб, сарояндаи писандида ва як маълумоти дигар, диққат ба мақомоти андоз, соҳибкори инфиродӣ Зулайхо Мамадшоева. Дӯстони азиз, хуш омадед. Хуш бошен. Ман нафаҳмидам шумо душманӣ маен ё ки мара чиқед? ин маротибаи аввал аст ки рости ман Зулайхо Мамадшоеваро аз наздикӣ мебинам. Камтар аз 1 метр, шояд бояд каме ба ақиб гузарам, вале бо чунин маълумот оғоз кардем. боварӣ дорем ки дӯстӣ пайдо мекунем ба ҳар нав. Ташаккур. Шумо дӯст намешавам. Зулайхо Мамадшоева, уман Зулайхо Мамадшоева бо ман дӯст намешавад. ин видео дар Reels ва TikTok 1 миллион маротиба ба фикрам тамошо ба даст меорад. Бахтовари Ҷамшед ҳамзамон дар назди мост. Хуш омадед. муборак бошад ба кулли кормандони радиои ҳамсадо. Ташаккур. Зулайхо, як сол имкон бошад, агар кадом сарояндагонро дӯст медоред ва гӯш мекунед? Дар плейлисти телефони шумо кадом сарояндагон ҷой доранд? Аз кадом кишвар? Аз Тоҷикистон. Ва бигзор танҳо тоҷикзабононро шумо ба мо бигӯед. биё ман шумода савол битам. Марҳамат, микрофонро доред. Кадом сарояндара Зулайхо Мамадшоева зиёд аз аввал гӯш мекард? Зулайхо Мамадшоева аз аввал сароянда Фирдавси Каримзодро гӯш мекард. ман ислом мекунам. Зулайхо Мамадшоева бештар сароянда Манижа Давлатоваро гӯш мекард. ҷавоб доред. Азиз, як қарсак баҳри ман шавад. Ташаккури зиёд. имрӯз кадом сурӯро замзама мекунед? имрӯз барои мухлисонам як сурпрайзи хуб дорам. Сурпрайз ҳадия мешавад. хуш омадед мегӯям. Мухлисон ба фикрам моро ба қисмҳо ҷудо мекунанд. бифармоед. як қарсак баҳри Зулайхо Мамадшоева ва суҳбати худро идома медиҳем. дӯстони азиз, баъд аз якчанд лаҳза суҳбат мекунем бо Ёсамин Давлатова, сарояндае ки суруди Кабутарро хондааст. баҳси зиёд буд дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Ёсамин Давлатова. дӯстони азиз, Ёсамин Давлатова аст дар ин саҳнаи мо, хусусан дар девори махсус гардонида шудаи мо. хуш омадед. Ташаккури зиёд. хуш бошед. саломат бошед. уман як суол ба Ёсамин. чаро ҳамеша дар клипҳои шумо ҳаҷвнигорон иштирок мекунанд? рости бисёр саволи хуб доден. аз хурдӣ бисёр дӯст медорам ҳаҷвнигорои Тоҷикистон ва умуман дар Тоҷикистон санъаткорои беҳтарин агар бигӯм ҳамо ҳастанд ва бисёрам дӯстшон медорам. санъатшон дӯстдоштание. бигзор ки ҳама боз мисли пешина онҳоро дӯст бидоранд ва дар клипҳои ҳама дурахш битиҳанд. саломат бошед. як чиз дигар пурсидан мехостам. дар клипи охирини худ шумо бо мураббии футбол, яъне чунин як сужа буд ки муносибат доштаед. билохира ин нафарро гирифтед? рости чӣ гуна анҷом ёфтанд ин муносибатҳо? муносибатҳо рости ин клип барои он буд ки занои тоҷик умуман зан ману аз зудаи ҳама чиз мебарояд ва бигзор ки мардом ин гуна занорам дӯст бидоранд. хуб шахсан ҳарчанд ки якҷоям набошам дар у клип, аммо маънои клип дигартар. фаҳмо. саломат бошед. уман суруде ки шумо Кабутар сурудро замзама кардед, баҳсу мунозира бениҳоят зиёд шуд дар шабакаҳои иҷтимоӣ ки не ин суруд ба Ёсамин Давлатова тааллуқ надорад, дигарон мегӯяд фарқе надорад, тааллуқ дорад. чӣ гуфтание доред? рости Кабутар аз ки аст? чӣ тавре ки гуфта будам дар дигар барномаҳо, санъат ҳаду канор надорад. ҳар чизе ки аз самимӣ аст, аз ҳама аст. санъат аз ҳама аст. ҳар касе ки аз ҳудаи ин суруду аз ҳудаи ин намуди истеъдод мебурояд, албатта ман ҳуқуқ надорам бигӯм ки суруд танҳо аз ман аст. саломат шуд. сипос. Зайн Шамсиддинро ба саҳна даъват мекунем. ҳоло ба назди худ ман саҳна мегӯям, чун саҳнаи имрӯзаи мо инҷост. як маълумотро қайд карда мехостам. Зайн, марҳамат. медонед чӣ Зайн?
хуш омадед дӯстони азиз, бори дигар салом. Зайн каме наздиктар бошед ба мо. Шабнами Тоҷиддин, сарояндае ки албатта шумо хитҳо омода мекунед. Ба тамошобинон мегӯям ки хитмейкери маъруф Зайн Шамсиддин дар назди мост. Салом алайкум. Салом алайкум. Ва шумо ва аҳли ами ҳозирин. Саломат бошед. Шабнами Тоҷиддин дар яке аз барномаҳои Салом ҳамсадо ширкат карда. Медонед чӣ гуфт? Ӯ гуфт Зайн Шамсиддин дар ҳақиқат дар копия беҳтарин аст гуфтааст. Ман албатта муноқиша ва ҷангҷӯй нестам, аммо Шабнами Тоҷиддин нисбат шумо чунин гуфт. Чӣ гуфтание доред? Танҳо дар копия гуфт. Дар копия гуфт. бигзор ҳар касе ки моро хеле ки қабул мекунад, яъне ки мешуморанд, ба ҳар як шахс яъне ки маълумтаре ки бо дани худаш ки биданаш. Саломат бошед. Рости инро хандида гуфтанд Шабнами Тоҷиддин. Воқеан ҳам ҳаловат бурдан аз онҳо. Ҳоло шояд аз саҳна берун буд, вақте ки Ёсамин Давлатова Гулдухтарро буса мекард. Ҳар яки мо дар ҷои ин Гулдухтар будан мехостем. Ҳамин тавр не? Саломат бошед. Хуш омадед мегӯем. Марамат. Ногуфтанам монад ин сурудҳое ки албатта мо пешкаши мардум мекунем, клипҳои ира мехостем ки пешкаш кунем ки як инсони беҳтарини ки ҳам бале клипмейкери ҷавоне ки имрӯз бисёр ҳунару истеъдоди хуб дорад, дар дили мо шахсан санъаткорро ҷой дорад. Мехоҳам даъватш кунам Раҳматуллои Фаслиддин. Раҳматуллои Фаслиддин номашро медонем, худашро боре ҳам надидаем. Хуш омадед Раҳматуллои Фаслиддин. Саломат бошед. Салом алайкум. Фаслиддин, сарчашмаи асосии даромади шумо дар чист? Як-якбора аз маблағ оғоз мекунем. Ака ин саволо махфӣ мона, аз тарафи саволои маблағ махфӣ мона хубтарак мешавад. Саломат бошед. Аз омода кардани клипҳо даромад ҳаст? Худоба шукр ҳаст. Ташаккур. Хуш омадед. Бисёр бениҳоят гарчанде ки ҳазу шӯхӣ мекунем, бениҳоят хурсанд ҳастем ки ташриф овардед ба чорабинии имрӯзаи мо ҳамсадои Music Awards. Он сурудҳое ки, он клипҳое ки ман аз шумо сами худро расонидед, дар ин саҳна баромада сарояндаҳо ин сурудҳоро замзама мекунанд. Бори дигар хуш омадед. Бениҳоят хурсанд ҳастем ки қадам ранҷа намудед. Саломат бошед. Ташаккур. Сипос. Зайн Шамсиддин ва Ёсамин Давлатова дар назди мо буданд. Дар як ҷойгӣ бо Раҳматуллои Фаслиддин интизор мешавем. Мо имрӯз дар реҷаи интизорӣ ҳастем. Инҷо акнун бояд ҳамон як аломати загрузка ё ин ки лоудинг пайдо шавад. дӯстони азиз, ягон сароянда аз мо ба қавле гурехта наметавонад. Пешвоз гиред Қурбон Алиев. Саломат бошед. Ташаккур. Қурбон Алиев, чаро чунин як сурати баландро пеша карда аз мо гурехтед? Ба саҳна ин қадар шитоб кардед? Ба назди мухлисон мехостед равед? интизории шумо аст чорабини имрӯза. Мо каме ҳаҷв кардем бо Қурбон Алиев. Чӣ гуна аст интизории шумо? Чӣ гуна интизории шумо аст чорабини имрӯза? интизори мо аввало ман миннатдории худро ба радиои ҳамсадо мерасонам ки моро дар ин консерт яъне қадр кард, даъват кард ва мо ҳам барои мухлисони азиз як суруди нав пешкаш мекунем. Суруди нав? Ман ростӣ каме аз суруди нави шуморо фаҳмида будам. Номи духтарро намедонам, вале румол мебаст, румоли шол мебаст. Мумкин аст каме баландтар ва камера. Духтар румол мебаст, румоли шол мебаст, сад хашавам ба нозош, ба сад хаёл мебаст. Боқӣ мондаи сурудро дар чорабини ҳамсадо Music Awards гӯш мекунем, вале наворбардори мо диққати худро ба гулдухтарон равона кардааст. Фаҳмидан мумкин аст наворбардори мо мард аст. Ташаккур. Мо аз Қурбон Алиев каме ба канори дигар рафтем. Хуш омадед. Интизор ҳастем. Муваффақият дар саҳна. Ташаккур. корро идома медиҳем. дӯстони азиз, ҳоло мо дар пушти саҳна қарор дорем. бубинед дар он ҷо ки аст Зикрулло Ҳакимов, нобиғаи эстрадаи тоҷик. каме наздиктар бемем, бояд саҳнаро нишон бидем ва мухлисон наздиктар. агар суруди ватандӯстона хонад, бо эҳсоси ватандӯстӣ мехонад. агар суруди ишқи аст, чӣ гуна зебост. ишқ мехонад. агар суруди модар падар аст, метавонед ташаккур нагӯед. рафтем. ҳоло боз моро танбеҳ надиҳанд. дӯстони азиз, дар назди мо қарор дорад
яке аз ҳунармандони бисёрам бо маҳорат, шахсе ки рақси зебо нишон медиҳад, Умеда ё ин ки Бетгалуми. Пайгирандагони радиои Ҳамсадо, ман ин нафарро ёфтам махсусан барои шумо эксклюзив. Умеда, салом алейкум, хуш омадед ба ҷоизаи Ҳамсадо Music Awards. Рамат Калон, спасибо всем большое. Я рада здесь находиться в качестве гостя, в качестве приглашенных танцоров. Жаль, что я сейчас не танцую, но я затанцую, дай бог, через 1,5 годика, это точно. Баъд аз 1,5 сол, баъд аз оне ки мо ба қавле ҷандор мешавем. Да, это верно. Мы ждем пополнения. Саломат бошед. Биёед як ҳаракати нав пайдо кунем. Як ҳаракати шумо, рақси шумо, репери ки номашро намегирем, гап сари курта меравад. Дар он ҷо ҳаракат кардед ва дар баъзе сарчашмаҳо зиёда аз 100,000 тамошобинро ба даст овард. Ҳамин тавр аст. Умеда биёед як ҳаракати навро такрор кунем. Какое? Мутахассис шумо ҳастед. Ну, знаете, все новое, это все новое, развивающееся, поэтому мы стараемся радовать вас, а вы стараетесь радовать нас и наше радио. Радиои мо, радио Ҳамсадо 94 FM-ро инҷо албатта номбар карданд ва чӣ тавр рақсро мо ёд гирем, чӣ тавр рақс дуруст ҳаракат карданро мо омӯзем? Хип-хоп, ритмика, просто раскройтесь. И все у вас получится. Бо чунин бадане ки ба туби боулинг монандӣ дорад, чӣ тавр инсон кушода шуда метавонад? Все зависит от вас. Все зависит от вашего желания и насколько вы хотите начать танцевать и двигаться. Медонед чӣ? Ман мехоҳам ки рақс карданро биомӯзам, аммо дар як рӯз 3 табақ оши палавро хӯрданро низ хоҳиш дорам. Ин ду хоҳиш ба якдигар монеа шуда наметавонанд? Ну, чтобы много танцевать, надо много питаться. Фаҳмидед, инро ман нагуфтам, инро раққоси варзида гуфт. Нужны силы для того, чтобы очень много делать, много ставить, много танцевать и двигаться. Як соли ғайриёдӣ мегӯям, танҳо маро назанед. Шумо бениҳоят зиёд ҳаракат мекунед, тамринҳо ба қавли тренировка зиёд доред, вале бори ҳама шумо пурсидаанд ки чаро ту ин қадар зиёд тамрин тренировка мекунӣ, вале инҷо акнун эҳтиёткор будан лозим аст, апперкот мегирем ё ин ки хук. Чаро бадани ту он гунааст, яъне ба монанди ҳозира аст? Чунин солҳо шуданд? Яъне чунин одамон мепурсанд. Умеда ку маро мезанад, инҷо шубҳа нест. Вале ман пурсидан мехостам. Не, ну, знаете, у каждого человека есть, наверное, свое строение организма, и я много работаю, также я и худею, также я и полнею, поэтому получилось так, что мы совместили гормоны с танцами, и получилось то, что получилось. Воқеан посухи зур, аммо инҷа як чиз дигар. ҳарфзанӣ суҳбаткунӣ умеда бисёртар монанд аст ба рақс. Также я худею, также я полнею. Ин ҳаракатҳоро дар хотир нигоҳ доштан лозим аст. Сипосгузорем, муваффақият. Худованд ба шумо фарқ надорад, мард, яъне писар ё ин ки духтар, муҳим фарзанди солимро ато кунад. Саломат бошед. Ташаккури зиёд. Хуш омадед бори дигар. Мо хурсанд ҳастем. Ба шумо раҳмат. дӯстони азиз, рости сарояндагон аллакай дар дохили саҳна омода ҳастанд, дар кохи суруш сурудҳоро ҳатто замзама карда истоданд. Мо шояд хурсанд ҳастем, шояд он қадарам хурсанд нестем, вале хушбахт аз он ҳастем ки чорабинии Ҳамсадо Music Awards баргузор мегардад ва чунин шахсон ба қавле ба ислои русисери кардинал мегӯянд пинҳонӣ меоянд ба ин ҷо. Беҳрӯз Зеваров, пешвоз гиред. Хуш омадед. Ташаккур барои даъват. Ман шумо муборак мегӯям бо чорумин маросими ҷоизасупориятон. Фикр мекунам имрӯз як рӯзи муваффақ мешавад барои ҳамаи мо. Ташаккури зиёд. Саломат бошед. Беҳрӯз вобаста ба баъзе сарчашмаҳо, шояд аз инстаграми шумо бошад, шумо ба Майами сафар кардед ва баъд аз он чӣ тавре ки шумо худ қайд кардед, сарояндагони тоҷик дар Шазам пайдо гардиданд. Ин ба воқеият наздикӣ дорад ё ин ки на? Шояд ки шумо каме дар бораи амалҳои худ мегуфтед, барои мон ҷолиб мешуд. Бале, дуруст қайд кардед. Ин 10 сол пеш буд. Ҳамаи сарандои тоҷик дар бозори ҷаҳонӣ сурудҳояшон паҳн шуда буданд. Бо кадом лейбл шартнома бастед? World Media Alliance.
World Media Alliance. Бо дигар лоиҳаҳо ба монанди Warner ва Global Music шартномаҳо уман дар оянда нақша доред? шояд мешаванд. саломат бошед. Ташаккур дӯстони азиз, берӯз зеваров бисёр як суҳбати самимӣ доштем. Ба шумо ташаккур мегӯем. Саломат бошед. ҳоло ҳам имконият аст ворид гардед. мо ку дар хизмат ҳастем. муборак бошад боз як бори дигар. Сипос барои даъват. Соро аҳмадова, салом алайкум. ҷоиза дар куҷост? чормин ҷоиза. Чормин ҷоиза? Садо. се ҷоизаро бо худ овардед? Не, ин чорминаш аст. медонед вақте дар лигаи чемпионҳо, дар дигар мусобиқаҳо, футбол бошад, теннис бошад, бокс, гӯштини миллӣ, қаҳрамон ҷомро чунин мебардорад. ҳамсадо 1 2 3 ҳамсадо. соро кӯшиш мекунад ки не ман хурсанд нестам. Не, ман хурсанд нестам. Yes. Не, ман хурсанд нестам. Не, ман хурсанд нестам. Чун аст? Ман зиёд хурсанд ҳастам. Ташаккури зиёд ба шумо, ба ҳамсадо ва инчунин ба акай Комил Сафаров, ки моро қадр карданд ва ин бори чорум аст ки ман сазовори ҷоизаи ҳамсадо гаштам. Миннатдори худро баён мекунам. саломат бошед. бори дигар муборак бошад. бигзор шуморо дигар акнун ки ҷоизаи чаҳорумро ба даст овардед дар ҷоизаи 40-уми ҳамсадо Music Awards интизор мешавам он вақте ки ман наберадор мешавам ва бо набераҳои худ омада инҷо аз шумо суолҳоро пурсон мешавам. муваффақият дар корномаи касбии шумо бо сурудҳои нав. саломат бошед. худо хоҳад. саломат бошед. хуш омадед. суро аҳмадова буданд. дӯстони азиз, акнун ҳоло мунтазир мешавем сарояндаи навбатие ки ҷоизаи ҳамсадо Music Awards ба даст оварад. ҳиссиёти ӯ чӣ гуна аст, чӣ гуна таассурот аст ҷоизаи ҳамсадо Music Awards-ро ба даст овардан? аз ӯ пурсон мешавем. салом алайкум. Фарух Ҳасанов. салом алайкум. салом алайкум. Фарух, аз олмон омадед, ҷоизаро ба даст овардед. либоспӯшӣ ба монанди Ҷеймс Бонд. мошини зебо ба даст мошини зебо харидед то ин ки воқеан ба пуррагӣ ба Ҷеймс Бонд монанд бошед? хеле форма кати омадем, ҳатман мошини зебоам гирифтан дар кор. беҳтарин. ҷоизаи худро нишон дед. мухлисон дидан мехостанд. ин аввалин ҷоизаи Фарух Ҳасанов аст. бо бисёр шавад, бо бисёр шавад. навиштаҷотро бо бисёр шавад. бигзор зиёдтар бошад. штавре ки мо ба дигар меҳмонон гуфтем. дигар дар ҷоизаи чорум не буд, балки дар ҷоизаи 40-уму 50-ум бо наберагони худ омада дар ин саҳна дар назди мухлисон, шахсоне ки ҳунари волои шуморо баҳои баланд доданд, баромад кунед бо дигар бобоён Сунат ва Хусрав. саломат бошед. ташаккур. сурудҳои Фарух Ҳасанов дар радиои ҳамсадо дар маҷи 94.4 FM садо медиҳанд ва ин ҳам боиси хушнудист ки Фарух Ҳасанов дар чорабини имрӯза ширкат кард. Спасибо тебе огромное. Напоследок хочу поблагодарить всех своих коллег, своих друзей, свою семью и вас поблагодарить за такое роскошное мероприятие. Для нас это очень важная роль играет в жизни. Слава Богу, вот мы заслужили, я думаю, раз нас пригласили на такое мероприятие, значит мы заслужили, мы на ровном пути. И мы будем двигаться дальше и покорять мир. бешубҳа арзандаед муваффақият дар корномаи касбии шумо, дар фаъолияти сурудхонии шумо таманно дорем. Ташаккури зиёд. ба шумо раҳмат. Бод бошед. дӯстони азиз, агар дар пушти ман бибинед, меҳринигоҳи Рустам бо раққосаҳо омода карда истодааст баромади худро. ҳамчун марди ҳақиқӣ ба фикрам мо ҳам тамошо мекунем. бисёр дилкаш. ба фикрам эҳтиёт кардан лозим аст ки боз шуморо набинанд, маро кумали намебинанд. мубориз Усмонов аллакай суруди худро дар саҳна замзама кард. ҳоло баъд аз акс гирифтан бо Михаил Ломоносов мо бо ӯ ҳамсӯҳбат мешавем ва шояд шарҳ медиҳад чӣ гуна ин ҷоизаро ба даст овард ва таассуроти ӯро ҳам мешунавем. рафтем шояд каме наворҳои эксклюзивӣ ба даст меорем. ҳоло агар аз дурӣ бинем чунин як батли сухан миёни Михаил Ломоносов ва Мубориз Усмонов рафта истодааст. Мубориз Усмонов солҳои охир ба як сарояндаи маъруф мубаддал гашт. ҳамагон медонем ки фаъолияти худро ҳамчун журналист оғоз кард. салом алайкум. муборак бошад. чӣ гуфтан мехостем дигар? ташаккури зиёд. деки мегӯям ки
оиди ҳами журналистии ман ба барандаҳо як тавсия дорам дар рости оянда. баъд аз оне ки бо ҷоиза бо кунҷи тези он мубориз ба ман равон кард, ман дигар журналист намегӯям муборизро. Журналист гуфтан лозим, барои чӣ? Барои до мегӯянд ки ин инсон як замон журналист буд ва як бора офис шуд, 3 сол шуд. Дӯстони азиз, биё ин дафъа агар дар ягон ҷо баромад кардани шавед, ҳатман ин ба шумо тааллуқ надорад. Дар саҳнаам гуфтам, ман барои шумо худам матн менависам, медиҳам. Саломат бошед. Акнун мо гуфта наметавонем ин инсон як замон хундаи сиёҳ дошт. Ба ҳамин хотир ҳозир чӣ дорад? акнун намедонам. Ин дар мошини нав мо албатта набудем ростӣ. Як пиёла дар ҳамин қадар сол тағйироти Мубориз Усмонов хундаи сиёҳ ба хундаи сафед мубаддал гашт. Раҳмат, ман сипос мегӯям барои шумо. Фирдавс, ман оиди Фирдавсам камтар мехоҳам ки гап занам. имрӯз воқеан фикр мекунам ки аз ҳама барандаи мубрам муосир, барандае ки умуман ба куллан фарқ мекунад, як тарзи усуби хосаи худро дорад, ин чизро бояд ки ҳар яки мо ин чизро хуб дарк кунем, хуб фаҳмем. барои танҳо муваффақият ман доим гӯш мекунам, доим ҳаловат мебарам, беҳтарин ростига. Ва айни замон ту воқеан барандаи беҳтарин. Ин фикри шахсии ман. Ташаккури зиёд Муборис Усмонов чун мегӯяд ва як ду ҷумла дар бораи таъссуроти худ мегуфтед. Ин ба фикрам ки аввалин ҷоизаи шумо ҳамчун Ҳамсадо Music Awards аст. Ин аллакай дуюми ҷоизаи Ҳамсадо Music Awards дар аст. дуввумин ҷоиза аст ки Муборис ширкат мекунад. Бигзор дар 20 бубинем ва 20 агар 20 ҷоизаро Муборис Усмонов гирифт, дӯстон шумо шоҳид ҳастед. Оши палавро ман омода мекунам. Ҳамеша ман оши палавро ба дигарон мегӯям ки мефармоям, ин навбат аз ҷониби ман мешавад. Тамом. Мо оши палавро интизор, якбора ҷоизаро дар оҷо қайд мекунем мешӯем. Саломат бошед. Бори дигар мегӯям, ман хурсанд ҳастам ки сурудҳои Муборис Усмонов дар радиои Ҳамсадо дар мавҷи 94.4 FM садо медиҳад. Саломат бошед. Муборак шавад. Ташаккур бори дигар. Дӯстони азиз, дар ҳар як чорабинӣ, дар ҳар як маърака меҳмоне мешавад ки дер меояд. Пешвоз гиред Валиҷон азизов. Салом алайкум. Немо дер накардем. Шумо дер накардед? Шумо дар назди ошпаз будед? Қабл аз чорабинии имрӯза чанд рӯзи худро дар Душанбе гузаронидед ё дар шаҳри Хуҷанд? Ман аллакай тӯли 1 сол мешавад ман дар Душанбе зиндагӣ дорам. Умуман ба Хуҷанд яъне бениҳоят як муддати кӯтоҳ ба фикрам меравед, танҳо вобаста ба лоиҳаҳо. Зиндагиам ҷаст. Саломат бошед. Умуман нақшаҳои шумо хусусан дар гап сари ҳамкориҳо меравад. Бо кадом сароянда дар оянда суруд сабт кардан мехостед? Ман фикр мекунам ки ин чизо бояд чӣ бошад? Махфӣ бошад ва барои мардум сюрприз шавад. Сюрприз интизор мешавем аз Валиҷон азизов. Муваффақият ба шумо дар чорабинии имрӯза ва ҷоизаи навбатӣ муборак бошад. Саломат бошед. Ташаккур. дӯстони азиз, сарояндаи маъруфи эстрадаи тоҷик Ҷонибек Муродов дар назди мост. Хуш омадед. омад бошед. Салом муборак бошад. ин рӯзи бисёр як нек радиои Ҳамсадо яке аз чорабинои беҳтарини шаҳрро тақдими ҳаводорон карданд. бароям бисёр хурсанд. сарҷамӣ зиёд шавад, ҳама ҳунармандо зиёдтар будам, хеле сарҷамъ шудам, хеле хурсандӣ кунем. Саломат бошед. Ногуфта намояд ки Ҷонибек Муродов сайёҳи маъруф ҳам набошад, қариб ки тамоми кишварҳоро сайр кардааст ва ба монанди он гурӯҳҳои ҳаҷвӣ ҳатто дар география будааст. Дигар масъаларо пурсидан мехостам. Дар барномаи Салом Ҳамсадо Ҷонибек Муродов шумо меҳмон шудед ва як чизи бисёр аҷибро қайд кардед. Ҳоло забони испаниро омӯхтан лозим аст, чун шумо дар Доминикана будед ва забони испанӣ дар он ҷо лозим буд. баъд аз он барнома агар хато накунам 2 ё 3 моҳ сипарӣ шуд. забони испаниро омӯхтед? ягон пешравӣ нест. дар забони испанӣ ба монанди ман Реал Мадрид, Барселона, Малага, Валядолид ҳаминҳоро медонед. Саломат бошед. Вале ба ҳар нав ба фикри ман шумо яке аз сарояндагоне ҳастед дар эстрадаи тоҷик ки воқеан ҳам чунин як амалҳои дурусту ҷолибро паҳн мекунед. Сайёҳат бошад, омӯзиши дигар забонҳо бошад ки пайгирандагони мо, шахсоне ки моро дар YouTube мебинанд, шахсоне ки мавҷи 94.4 FM-ро гӯш мекунанд, намунаи ибрат пайдо кунанд дар симои Ҷонибек Муродов. Хуш омадед. Саломат бошед. ба шумо раҳмат. муваффақият. Саломат бошед. Ман намедонам, ман якчанд рӯз қабл чунин лоиҳа буд ки забони испанӣ омӯзам, вале хоб рафтам. Ҷамшед Исмоилов, ҷоизаи Ҳамсадо Music Awards муборак бошад. Ташаккур. Ман хеле сипосгузорам аз тамоми мухлисоне ки барои мо мана даъват карданд бар ин ҷо. Сипосгузорам. Бениҳоят
хушбахт ҳастам ки имрӯз ҳамроҳи чунин санъаткорои беҳтарини диёрамон дар як саҳна ҳастам. Барои шумоям ташаккур ки таклиф кардедтон. хушбахтарини дунё ҳастам алон. Ташаккур. саломат бошед. Ба шумо ташаккур мегӯем ва инҷо чӣ тавре ки худ мегӯянд шогирду устод инро рости ман намегӯям. ҷонибек муродов дар ҳар суҳбат ба фикрам қайд мекунанд ин чиз. муборак бошад. ҳамин шахс сабаб шуду мо ҳунарманди эстрадӣ шудем. аҷиби суҳбат ҳамон аст ки ҷонибек муродов мегӯяд ҷамшед исмоилов устоди ман аст ва ҷонибек муродов мегӯяд ки ҷамшед исмоилов устоди ман аст ва ҷамшед исмоилов мегӯяд ки ҳамин ман гуфтам ки рав ба ҳамон гурӯҳ номнавис шав. тамом яъне инҷо фарқиятро мебинем. аз бародари ман муборак бошад. ин чӣ мегӯям мукофоти беҳтарин бигзор ки дигар бол-боли ҳам фақат мукофотҳо бошад. саломат бошед ҷонибек муродов ва ҷамшед исмоилов. муборак бошад, муваффақият. интизор ҳастем. бигзор сурудҳои шуморо ин як таманниёти ғайриоддӣ дар шазам 8 миллион маротиба зиёдтар гӯш кунанд. ин аз ютуб каме фарқ мекунад ба он хотире ки одамон аз дигар гӯшаву канори дунё суруди шуморо ҷустуҷӯ намоянд. раҳмат барои таманниёт. ман ба шумо ҳам низ беҳтарини қуллаҳои баланди ҳам эҷодӣ ҳам дар соҳаи телевизион ва радио таманно мекунам. саломат бошед. бо шумо ифтихор мекунам. саломат шуд чун дуои шумо самимӣ аст. боварӣ дорам ки мустаҷоб бигардад. саломат бошед. хуш омадед. бори дигар муваффақият. саломат бошед. ташаккур. чунин суҳбатҳои ҷолиб дорем мо дар ҳамсадо Music Awards. Version ҷоизаи ҳамсадо Music Awards омад. ҳиссиёт чӣ гуна аст? ҳиссиёт албатта ки баъди ҷоиза гирифтан ҳиссиёт бениҳоят беҳтарин аст ва бисёр хушбахт ҳастам ки ҳунари маро қадр мекунанд ва ҳамеша ҳар сол барои ман ҳамин хел ҷоизаҳо қадрдонӣ мекунанд. бисёр шод ҳастам. ташаккури зиёд ба ҳамсадо. саломат бошед. ташаккур мегӯяд радиои ҳамсадо. худро дар симои радиои ҳамсадо эҳсос кардам. ташаккури зиёд ки дар саломат бошед. дар мавҷи 94.4 FM мо сурудҳои Меринигор Рустамро гӯш мекунем ва ҷоизаи ҳамсадо Music Awards-ро Меринигор Рустам ба даст овард. ва суоли худро кам такрор мекунам. бизор ҳамин тавр бошад. дар саҳна наафтидед? дар саҳна худоро шукр ки наафтодам. бале бисёр ростӣ хеле вақт дар саҳна иштирок накарда будам. дар амрико будам. ин аз омаданам аввалин чорабинӣ ки буд ман иштирок кардам. ростӣ ҳис кардам ки мардум маро хеле пазмон буданд ва чӣ қадар гарм бисёр самимона истиқбол гирифтанд. бисёр хушбахтам. бисёр аз баромади худам розӣ ҳастам. саломат бошед. дар баробари суҳбат Меринигор дар амрико будам. Меринигор медонад ки ман чунин гуфта наметавонам. худо кунад ки шумо ҳам сафар кунед. саломат бошед. ана дуои Меринигори Рустам ба фикрам амалӣ мегардад. саломат бошед. Меринигор, шумо медонед ки бародари шумо бо яъне Сафар Муҳаммади Рустам бо репсаро эмван бисёр як коллаборатсия, як ҳамкории хубе сабт кард. чунин як ҳамкориро мо дар шояд дар жанри шумо мебинем, яъне R&B бошад, каме реп ва каме суруди. шумо нашнавиден таронае ки мо бо ҳамроҳи эмван иҷро карда будем. манёри туям чӣ қадар хит шуда буду тарона. ростӣ ман аз як суруди R&B серӣ надорам. бигзор чанд то бошад бо дигар репсарони ман дар назар. албатта мешавад. ҳатман Меҳрнигора ҳунараш сарҳад надорад ва дар тамоми жанрҳо ба дили пур гуфта метавонам ки хонда метавонам ва ҳатман барои мухлисони азизам дар тамоми жанр иҷро мекунам таронаҳо. агар ки шумо хоҳиш дошта бошед ба ҷону дил. бо ман Меҳрнигор бо ман суруд хондан лозим нест, барое ки баъд аз он ба фикрам карьераи шумо ба поён меравад. барое ки ҷо гапсари Фирдавси карам ки шумо танҳо гӯш кунед. ҳатман ин ҳаст. ин тавр ки бошад, агар дилхоҳ жанрҳо бошад, мо дар опера аз шумо суруд интизор ҳастем. Opera, okay. Майла? Fine, let's wait then. What is going on? Okay, sure. Бед як фристайл мекунем. Ман бит мекунам, шумо каме замзама мекунед. Дилхоҳ суруди шумо бошад. Омода ҳастед? Бит. We'll see. Okay, кубу хон. Let's go. Aha. Let's start, baby. Yeah.
мери нигори рустам он ҳамсадо радио. ташаккури зиёд муборак бошад ҷоизаи ҳамсадо Music Awards. интизор мешавем дар меҳмонӣ аллакай, чун шахсан бо шумо шиносӣ пайдо кардем. акнун вақт пайдо кунед. ман медонам ки шумо говҷӯшӣ доред, табақҳоро мешӯед, яъне мақсад корҳои шумо бениҳоят зиёд ҳастанд. каме афсонаи рустам мо шуморо воқеан акнун ҷиддӣ мегӯям, мо воқеан ҳам интизор ҳастем. бигзор пояндоза партоен миём. пояндоз маҷбур мешавам аз маоши худ пояндоз бихарам. ва гулроҳ низ фаромӯш насозед. гулро ман шахси оиладор ҳастам, вале кӯшиш мекунам ба ҳар нав. ҳунармандро қадр кардан дар кор. ҳунармандро қадр мекунем. ташаккури зиёд. воқеан ҳам ҳаловат бурдем аз суҳбат. саломат бошед. худо нигаҳбон. Love you guys. берингори рустам бо ҷоизаи ҳамсадо Music Awards дӯстон. акро ҷонибек ҷоизаро билохира гирифтед. раҳмат акоҷон, раҳмат. саломат бошед, ҷоиза муборак бошад. умуман ҷевоне доред ки дар хона ҷоизаҳоро мегузаред, барое ки сарояндае ки ба монанди шумо дар эстрадаи тоҷик аллакай 10 сол зиёд аст, новобаста аз оне ки даҳҳо сол гуфтан мехостанд. 25 сол мешавад. акнун дар забони тоҷикӣ вожаи 20 сол нест, аммо 10 сол мегӯянд. ҷевоне надоред ки онҳоро ҷамъ меоваред? шукри худо, хоно ҷевонон нав ба нав шудааст. пул ки зиёд шуд, ҷевонаам бисёр мешавад. ягона сарояндае ки вобаста ба сарчашмаи даромад ҳеҷ чизи пинҳонӣ надорад. ва ман бовар дорам ки сароянда Зулайхо Мамачоева ҳаҷви моро дуруст фаҳмиданд. саломат бошед, муваффақият. бори дигар дар радиои ҳамсадо интизор мешавем. дар паноҳи худо саломат бошед. дӯстони азиз, нишонаи рустам бо ҷоизаи худ ҳамсадо Music Awards муборак бошад. чаҳорумин ҷоиза аст ба фикрам. хато накунам, бале. дӯстони азиз, нишонаи рустам ба назарам, ман метавонам хато кунам, ашк мерезад. ин ашк аст ё ин ҳаяҷон аст? чи аст мефаҳмондед? ман ин ҷоизаро ба бародарам Фаридунҷони Хайруллозода мебахшам. рӯҳашон шод бош. саломат бошед дӯстони азиз, рӯҳашон шод бод. Фаридуни Хайруллозодаро, ровии радиои ҳамсадо, ровии писандидаи мо. акнун ба фикрам мо вақти зиёди шуморо намегирем. ташаккур барои ширкататон. саломат бошед. ба шумо раҳмат. мегӯянд дӯстон оинаи якдигаранд. мо дӯст ҳастем. не мо бародар ҳастем. мо бародар ҳастем. созен хубе назин. шукр, раҳмат. шавад хурсандиё. саломат бошед. мо ба шумо мегӯем муборак бошад ҷоизаи ҳамсадо Music Awards. беҳтарин ҷоиза. дар саҳна ҳамин тавр суруд замзама кардед? аввалашда неву мубайнишда ҳам хеле замзама кардем. ҳам як ҷавордам. акнун як суоли дигар. мо ку ҳоло сабтро дар YouTube мунтазир мешавем, вале як чизи дигар. таассуроти мухлисон дар саҳна, умуман дар саҳна, дар толор шахсоне ки нишаста буданд чӣ гуна буданд? вақте ки одам дилаш пок боша, дар назди худованд рост боша, худованд бениҳоят бузург аст ки дили мухлисонамро ҳамихел ба дили ман тару тоза мебахшад, ҳамихел хурсандӣ мекунад. ман хурсандии мухлисонамро мехоҳам, мухлисонамро дӯст медорам. саломат бошед. вале он чизе ки ман муайян карда мехостам, баъд аз оне ки ин тоҷро ба бар кардед, хурсандӣ вау қарсакзанӣ зиёдтар шуд? бениҳоят зиёдтар шуд. тоҷи ман мухлисонам ҳастанд. саломат бошед. дӯстони азиз, як қарсак мезанем баҳри Михаил Ломоносов. ҷоиза муборак бошад. ҳамсадо Music Awards либосҳои ғайриодиро танҳо дар ин ҷо дидан мумкин аст. саломат бошед. 94.4 FM радиоро гӯш кардан хусусан аз хотир набароред. Михаил Ломоносов, сипос. як борга бо фуромӯшӣ накунед, моро даъват кунед. саломат бошед. ҳатман. мо медонед дар радиои ҳамсадо ошхона дорем. дар он ҷо обҳои болаззат бениҳоят зиёд ҳастанд. ҳар рӯз боз хӯрокворӣ зиёд меорем. умуман он ҷоро коворкинг гуфтан мумкин аст. интернет ҳаст, хӯрок ҳаст, он ҷо истиқомат карда мешавад. пас интизорем чунин меҳмонони гиромиқадрро бо маҳорати баланд ба монанди Михаил Ломоносов. гуфти худ хӯрок ҳаст, ҳама чиз аст, булат аст. иқа шӯшидагӣ ман тарафи худ сир мекунам ба ҷоҷа. хуш мешавам агар меҳмон бигирӣ. саломат бошед. биёед пешвоз мегирем. сипос. ин ҳамаш бо дастгирии аввалаш худованди бузург меҳрубон бахшоянда ва дуои падару модар аст. ва бо дуои падару модар мо ҳамихел месабзем ва мухлисони мо ҳамеша зинда бошанд, ҷовидон бошанд. як лаҳза метавонед
дипломро ман медорам, аммо чӣ тарзе ки як ананаи хуби денги як овоз мекашад, каме агар як ду се. Не ози как раз иҷа концертаю чӣ нестаю хе. Тобистоне аки тарафи Россия мегирем кремльский. Не, деньги есть, деньги есть, деньги есть, деньги есть. Деньги есть, деньги есть, снегурочка нест. Саломат бошед. Ташаккури зиёд Михаил Ломоносов. Ман якҷон сипос мекунам, як гап занам бо дастгирии устод Мирзо Саторов. Ман миннатдор ҳастам. Як ҷаҳон сипос аз он устод ки маро дастгирӣ карданд. Ман миннатдор ҳастам бо ин тарзи либосое ки ба ман навоварӣ карданд бародари бузурги меҳрубони мо Умед Нигматов. Ман аз ин акои азиз, устодои азиз миннатдор ҳастам. Никам пахши мара илтимос дар YouTube бимонӣ. Ҳатман ҳатман мо суҳбат карда истодаем, аллакай диплом Михаил Ломоносовро аз худ кардам, каме суҳбат кардем, ба фикрам инро ҳам ба даст меорам. Ташаккур, марҳамат, дипломро гиред, мо ҳаҷ мекунем. Саломат бошед. Ташаккур. Хуш омадед, бифармоед. Дипломро. Ташаккур, саломат бошед. дӯстони арҷманд, сарояндаи ҷоизадори моро на танҳо аз Talents, аз Asia Got Talents мешиносем. моро танҳо аз маҳоратҳои тоҷиконааш, дигар Talents намегӯем, маҳорат мегӯем, мешиносем. Чоршанбе Аловатов ҷоизадори маросими ҷоизаспории Ҳамсадо Music Awards. Чоршанбе, саломат бошед. Ин дуввумин ё ин ки чаҳорумин ҷоиза шумост? Не, ин чорумин аст, чорумин аст. Чорумин ҷоиза. Беҳтарин, саломат бошед. Дар ҳамагон шуморо ҳамчун сарояндаи маъруф дар жанри поп мусиқӣ мешиносанд ва медонанд ки сурудҳои хубро дар жанри фалак ҳам месароед. Боз дар кадом жанрҳо суруд замзама карда метавонед? Ягон жанри дигарро дар оянда омӯхтан мехоҳед? Яъне он чизе ки дар дили шумост, ҳамеро мегӯед. Бале, акнун жанри тамоман дигар буд, тамоман формати дигар буд то само ва аз ин рӯ аз ин вақт боз бисёртар ами хеле форматҳои нав мебарад. Рости суруди то самои шуморо ба монанди як жанри серенада мегӯянд. Каме ба кантри монанди. Яъне Чоршанбе Аловатов Эд Ширани тоҷикӣ шуда истодааст. Бале, ами хел. суруди чӣ тавре ки медонед сурудҳои оромона ба монанди сурудҳое ки энергетикӣ ҳастанд, яъне бенгер мегӯянд ба истои англисӣ, ба монанди онҳо эффекти зиёд надоранд. яъне тамошоаш яъне нисбатан камтар мегирад. Шумо ин чиз бале, аммо агар шумо дар толур мебудед эффекта медидед. Ин суруд худаш як эффекти худаш дошт ва аммо боз мухлисон чӣ хел ин дар дили мухлисон даромад ва чӣ хел дастгирӣ карданд як эффекти дигар буд. Саломат бошед Чоршанбе Аловатов, дӯстдори сурудҳои худ, хуш омадед. Саломат бошед. Дар радиои Ҳамсадо интизор ҳастем. Як рилс ё тиктоки нав мо бояд сабт кунем ки тамошои зиёд ба даст оварад. Ҳатман. Ташаккур. Саломат. дӯстони азиз, Валиҷон Азизов бо ҷоизаи худ аз радиои Ҳамсадо Music Awards. ин як акси видеоӣ мешавад. Менигарем. баъд аз он ҷо мебурем, сурат бурда мешавад. ҳиссиёти шумо чӣ гуна аст? таъссурот беҳад барои ман маъқул шуд. мардум ҳама фаъол ҳастанд. ташаккур ва миннатдории худро ба радиои Ҳамсадо, ба бародари азизам Комилҷон мерасонам ки чунин чорабиниҳоро барои мардум пешкаш мекунад ва мо бо таронаҳои нав мардумро хурсанд месозем. ба шумо, ба аҳли кормандони радиои Ҳамсадо муваффақият, бурдборӣ мехоҳам ки радиои Ҳамсадо чун ҳамешагӣ ҳамин хел дар сафи пеш бошад. ба пеш ташаккур зиёд. вале як чизро ман ин як эрод аз ҷониби ман мешавад. албатта тамошобинон фаъол ҳастанд, аммо як чиз дигарро мегӯям ки шумо онҳоро фаъол мекунед. ба монанди оне ки шумо ба радиои Ҳамсадо омадед, дар як ҷое ки бо ман ва ҷамила нишастем ва сурудро як ҷоя замзама кардем. такрор мекунем. хонди китоби дил хонди. мисраи дуюмро чӣ хушбадоми қисса дармонди. маро бубахшад Валиҷон Азизов, мисраи дуюмро хонди китоби дил хонди. тамоми ғусса аз дилам ронди. ман инҷо намехостам мисраро нохуб кунам, ба ҳамин хотир ба маэстро, ба Валиҷон Азизов боварӣ кардам. саломат бошед, муваффақият ба шумо. дарҳои радиои Ҳамсадо чун ҳамешагӣ барои шумо сарояндагони бо маҳорат боз аст. саломат бошед. ташаккур Валиҷон Азизов. дӯстон.
Ёсамин Давлатова ба назди мо меояд. Ёсамин Давлатова, муборак бошад. Як бора бо суханҳои муборакбодӣ оғоз мекунем суханҳои худро. ташаккури зиёд. Салом ба ҳама мухлисон, ба ҳама тамошобинандагон. ин ҷоизаро ҳамроҳи шумо бо дастгирии шумо гирифтам. Бисёрам миннатдорам, бисёр дӯстон дорам. сурудои нав ба нава интизор бошед. Саломат бошед. ҳаяҷони Ёсамин дар сатҳи баланд аст ки ӯ агар пайхас бурда бошад худи Ёсамин ӯ гуфтааст ташаккури зиёд тамошобинандагон. Як калимаи соддаро ба калимаи мураккаб мубаддал кард. Чӣ гуна хитҳоро ҳам омода мекунед ва чунин вожаҳои нав мебарад. Дар фикрам тренд мешавад. Ёсамин, чӣ пурсидан мехостам? дар саҳнаҳои бузург аллакай маротибаи зиёд баромад мекунед. баробари сурудхонӣ як шуғли нав пайдо кардаед ба худ? баробари сурудхонӣ ростӣ шуғл аз сине ки суруд мехондам аз ҳамон вақт шуғлҳо бисёр буданд ва албатта ҳангоми суруд хондан, ҳангоми як чиз эҷод кардан албатта бисёр шуғлҳои дигарам пайдо мешавад. Бисёр ҳам як шавқи зиёд барои як клипу як суруди нава сабт кардан албатта пайдо мешавад. Яъне мо медонем ки шумо аспсаворӣ карда метавонед, маҳорати зиёд доред. Ош пухта метавонед? Албатта. Кулоби духтар чаро ош пухта натавонад? Саломат бошед. Як дар барномаи Салом ҳамсадо ман шуморо пурсон шуда будам ки агар ҳамсари шумо дар як рӯз 2 хӯрок омода карданро хоҳиш кунад, шумо розӣ ҳастед? Шумо гуфтед 10 то. Сипас блогерон ин қисматро буриданд, ба дигар ҷойҳо гузоштанд, баъдан 4 миллион. Ман дар радио ҳамсадо зиёдтар алто ба фикрам тамошо кардам, вале ҳамон ба фикрам чунин посухҳоро шумо бояд дар ҳамаи ҷойҳо гӯед ки ба фикрам ба мухлисон бениҳоят зиёд писанд аст. Албатта, албатта. Нақшаи оиладоршавии Ёсамин. нақшаи оиладоршавӣ албатта ҳоло хурд ҳастам. ҳоло бисёр хурд ҳастам барои зиндагии бузург, барои зиндагии дигараш шурӯъ кардан. албатта ки дар фикраш ҳастам, аммо ҳоло не. ҳоло солҳои наздик не. Чунки санъат каме як меҳнату заҳмати зиёда талаб мекунад. Албатта бо дар фикраш вақтҳои мебудагиянд ки иншоалло. Саломат бошед. қувваи зиёди шуморо дар саҳна гирифтанд. Боз мо инҷо шуморо ташвиш додем. Саломат бошед. Ёсамин Давлатова ҷоизаи ҳамсадо Music Awards-ро ба даст овард. Хуш омадед бори дигар. Хурсанд ҳастем, хушҳол ҳастем ки бо шумо ҳамсӯҳбат шудем ва инҷо боз ин ҷоизаи Ёсамин Давлатова аст ва албатта шунавандагоне ки фаъолона дархост мекарданд дар барномаи Салом ҳамсадо ки маҳз Ёсамин Давлатоваро сурудҳояшонро гӯш кунанд ва албатта бубинед ки ин мухлисии шумо то чӣ андоза бо кадом андоза ҷоизаҳоро ба Ёсамин Давлатова таъмин карданд. бори дигар хуш омадед. Сипос. Ташаккури зиёд. Ташаккур. ҳамин тавр якчанд сарояндаи боқӣ монданд ки бо онҳо ҳамсӯҳбат мешавем. Энерҷии мо шояд ки ба анҷом расидааст, шояд ки на, вале чунин як муҳит сарояндагони самимӣ ва мухлисони зиёд албатта ба мо қувва медиҳад, ба мо энерҷӣ медиҳад то ин ки ин бахши худро дар чорабинӣ дар маросими ҷоизаспории ҳамсадо Music Awards идома диҳем. дӯстони азиз, сароянда Зулайхо Мамадшоева феълан акс мегирад бо мухлисон ва албатта ӯро бо ҷоизаи ҳамсадо Music Awards табрику муборакбод мегӯем ва каме ҳамсӯҳбат мешавем бо Зулайхо Мамадшоева. муборак бошад ҷоиза ва соли анъанавии мо чандумин ҷоизаи шумо аз радиои ҳамсадо аст? ман ёд надорам ки радиои ҳамсадо ягон бор чорабинӣ карда бошаду бе ман гузарад. яъне ки 4 маротиба ҷавоби Зулайхо ба монанди ҳамон ҷавоби ба монанди шамшер тез буд ба назар. ҳам дандоншикан ва ҳам бурранда буд ба фикрам. Саломат бошед. Ташаккури зиёд. муваффақият хоҳонем. Саломат бошед. хуш омадед. ба фикрам дӯст шудем, акнун дӯст шудем. дӯстони азиз, ва акнун ҳамаи сурудҳоро мо гӯш кардем. меҳмононро пешвоз гирифтем. суҳбатҳои самимӣ доштем. акнун метавонем истироҳат кунем, чун
чаҳорумин ҷоизаи ҳамсадо Music Awards ба анҷом расид. Аз сурудҳо ҳаловат бурдем, вале як чиз ба анҷом намерасад ҳаргиз. Садо додани сурудҳои ҷолибтарин, маҳбубтарини шумо дар радиои ҳамсадо, дар мавҷи 94.4 FM. Мо ба шумо хайр намегӯем, танҳо мегӯем ки моро пайгир бошед. Лоиҳаҳои беҳтарини радиои ҳамсадо шуморо интизоранд.